Чӣ ҳол дорем, мардум? Хуш омадем. Созе, бародаро, тинҷе, хубе? Марҳамат, биёин, лагман. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Якум лайк. Зинда бошӣ, хуш омадӣ, апо. Чӣ ҳол дорӣ? Арсиколай, арсиколаи ватан, арсиколаи севӣ, арсиколаи Тоҷикистон. И реклама нашав, удалить кунашава. Салому алейкум, хуш омадӣ, ака, биё. Биёин, акаҷон. Нағзи, бародарҷон, хубӣ? Хуш омадӣ, гап мегузарем. Ҳама чӣ дорем, акаҷон, гузарем. Салом, ака Исмоил, садсола шавӣ, ака, зинда бошӣ, қассоб номери як, зинда бошӣ. Шаб бахайр, салом алейкум, биё, аки асоб. Чӣ ҳол дорӣ? Эфир сар дадум. Салом алейкум, бародаро. Ва алейкум ассалом. Лакмани аҷоиб. Повари ман лакман мекунадам. Эй, лакманош аҷоиб маза. Хуш омадӣ, ака. Гузаре, шине, гузаре, шине, бародар, мебиё пештон. Салом алейкум. Гузаре. Меша, нағзи, созе, гузаре, шине. Сабоя? Мегум, орзу ҳаста кафе. Не, орзу кӣ мекунам, бародар? Иҷа биё, иҷа биё, куҷо мерӣ? Иҷа биё, нақл ҳам саги мурдагира кунам. Иҷа шин, иҷа биё. Ака Исмоил, салом, братишка, официант. Официант, салом расон. Имрӯз омадем, Қурутобда набудед. Ма чӣ да будам охи, намоз да будам? Вақти намоз омада будам, и Саша? Муртазо? Саша, вақти намоз омада? Ман мо намоз рафта будем охи. Я одам нестам. Салом алейкум, кинои ҳомиён сар шудура. Кани нақл кине, чӣ гап хабар? Дина ба шумо охири киноро нафаҳмиде. Дина мана саго бурдан, аделда маҳкам кардан. Қати шумо суҳбат доштум. Дина дар прямой эфир қати бачаҳо чақчақ доштум. Мошин қати як ҷо рафтиса будем, қати Шамс Маъруф. Омадан ман кардан, мошина пешгир кардан, ман кардан. Ман айдри мошин бор кардан, бурдан аде. Ҳар дверо ҳичи нагуфтан, даже напурсидану мана гирифтан, бурдан аде. 10 000 додум, буромадам. Ягон документам қатим набуд. Надоштум ягон чи охи. Ман ҳаминҷа буромадам ва ё дар ҳаминҷа мошин қадим будан, шиштем, рафтем, ки вақт расида. Чӣ ошибкае кардем, ки ҳавай қати туғриш. Қурутоб да гап нест, салом алейкум, гап нест. Будильник як ду рӯз мерем қурутобхӯрӣ. Гап нест, биёен, чӣ ба бурдан? Документом қатим набуд ягонташ. Бародар, бепрогул эфири шуморо тамошо мекунам. Гап нест, саломат бошед. Прогул накунӣ, ки экзамено дарадат наматем. Ой, бо экзамен айҷа. Эфирҳои мана прогул накунед, касе нест дар эфир, диҷа ҳаст нест мекунам. Рӯзи экзамен баъд до қариб 200 касем, ҳафт кас класс мондааст. Гап нест, саломат бошем. Э, бача, масъалаи Коля чӣ шида бошад? Коля зиндон дар чойхона дар Москва аст. Не, дар Москва нест, дар ҳамин Питера. Лагман хӯрдасем, лагман. Бухӯр, ош шавада. Саломат, чойхона дар Москва? Не, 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 дар Москва не. Чой рассыпной доштему. Бучи. Баъза рафтан дар кор барои баъза нарафтем. Ай Данғара зинда боше. Ака, салом алейкум, дар кадом шаҳре? Дар шаҳри Санкт Петербург. Муҳим лайка буги, зинда боши, гап нест. Як рӯзи экзамен любишонак метӣ. Шикама калон кадай, кам кам машқ кун. Иншолло, иншолло мешава. Ҳоли машқам меша, ҳамаш меша. Не, не беспокойтесь, Кадом мне пеш? дадут, дадут. Да, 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 просто не звоните, не беспокойте, они знают, что Бачаҳои масҷид, салом алейкум. Он работает, он официально работает. Просто так отвечайте, всё, всё, спасибо. Мешава, иншааллоҳ, мешава. Хо, бовар кунед, хоне ман дина бегай на то озира абеди я самса хӯрда будуму, я самса хӯрда будум, тамом. На, ман нагӯшт доре. Вақти эфиру мегзара, ба зиқ мешпох. Я омӯхтагӣ буда, ҳамин интернет баромад карданам, омӯхтагӣ. Ранг як корро мекунӣ, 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 омӯхта мешӣ, ку ба дигар накунӣ, чӣ хеле ранги хеле нито мешӣ, хеле шуд. Кира? Якара? А интернет? Интернет да оно пул наметиҳад. Ай соли ҷанги Украина ай пул наметиҳад интернет, саршавӣ аввал санксия шуда буд ку, Ютуб ам унҷа санксия We карда. are the brave. Фақат Европа метиҳад. Давлатҳои Средняя Азия ягон чиз наметиҳад. Ягон просмотре ки ай тарафи Европа ва ҳамҷоҳо ягон кас тамошот кунад, ай ҳисоби аввало ягон сентак мумкин биёяд. Сент. И блогерҳо основной даромадшон ай ҳисоби реклама ёхи. Неми корхона, корхонаҳоро реклама мекунанд ку киране. Ҳар хела ёхи. Баъзеш то 100, 150, 200 ҳазорро мегиранд. А я рекламашон. Моҳушда. А я реклама ямоҳаш 150 ҳазора. Даромади моҳонаш 450, 500 ҳазора. Ки? Коля не, Коля маҳкама ку. Не, дар Москва. Вай ба фикрам наметавонам роша бироварам. Вай хеле корош безебай, ба худо. Ҳа, худованд ака озод кунанд шава, оне ки хеле бачаҳо задани бо дар байн чанд мошенник биромад, ҳамаро фиреб кард кох. Кира? Зинда бошем, бародарои азиз. Ака, рекламаи худу чанд пулай? Ман корхонаҳои худма реклама мекунам ку. Телефон Хуавей бидай. Телефони ман о Хуавей ай. Акҷа ди? Касе мега телефон Хуавей бидай. Клуби нест ман. Уро амал кардан дар кор ҷаҳониву не ки шикама калон кардан. Исмоил, иншаалло, хеле оли кӯшиш мекунем. Саидо, салом, Азизфара, зинда боше. Бачаҳои Исфара. Ака Исмоил, ҳамхизмата мешиноси? Ай Данғара Эрсалиев. Ман мешиносум. Фирӯз Эрсалиев, Фирӯз медонам, бтрчи. Э, бародар Исмоил, ҳамо адреси палтора ҳамо бародаре ки падаркат бугӯш гап зана, аз куҷо гирифта? Якта харем, брат, гап нест, саволи мепурсимша. Салому алайкум, ака Исмоил, Қурутову доставка аст ба Москвара? Э, то Москвара Қурутова доставка ки, ях мешавад. Акаи ман Қосим кӣ боша? Абдулқосим Ғоибов, акаи ман Қосим, зинда боше. Салом, Азизфара, зинда боше. Марда, ҳамун фатир пастон чӣ шуд? Фатирпаз ҳаста, фатир оваресем, ёфтем. Кулобӣ нести ки ҷоӣ? Ман тоҷикам, тоҷик. Исмаил, қаравул чист? Аёдум буромада, Саидо, ҳамаш аёдум буромадагай. Марда, қаравул шамо, вазифаи сарбоз шамо, ҳама чиша медонистем, аз зиёд медонистем, ҳамаш аёдум буромадагай. Салом алейкум, Исмоилҷон, аз бачаҳои пеши вагони роҳи нав балачикотем. Лаба, акаҷон, не, не мешав, камтарак қинда, ҳамо асал мекунӣ, мегирӣ, камтар қинда, яка. Якя бура. Якумш ҳамо якя бура да ман худам безор мешавам ҳамо лезвазанира. Дуюмаш ки мумкин нест, ҳазор зури ю дунёи дунёро ҳам бошед, мумкин намешавад. Охи намихе, ман мезанам, тура ай сарат мегирам, айҷат мегирам, айҷат мегирам, қадар хун ту медонӣ, худам псих мешӣ. Вай бояд ором боша, аз души дам гирӣ бояд. Чӣ хеле биё, ҷон, салому алейкум, мешавам. Салому алейкум, акаҷон, 26-ум билет ҳастай? Бале, бигие, бача дар Москва сартен ҳами хеле скидкора. Охи ман надорам дар бачаи оча хӯрда мурум, гапи мардум беаружа мекушата. Безор шудем аз қимат харида. Салом, салом, участковойда пул метӣ? О, бале, салом расонидан шумода. Саломат бошанд, зинда бошанд. Ҷамил Зариф, ака, ёфтем фатирпаз? Фатирпаз ҳастай ҳамиҷаҳатҳо. Мегум, кафои Исмоил меом, меги Тоҷикистонда дар ресторани Якачинор шишта. Ама тоҷикая, на самом деле мебиёи, действительно ҳами ҷои ман ку, ака. Мардак гури хиёл мекунӣ дар Тоҷикистон ҳаминҷа дар дурун медурӣ ку. Редко ягон рӯз харидорӣ харид кунӣ, мебиё. Ав, ба тоҷик мебиё фақат. Ай Панҷакен салом. Наряди рота буромада, э бача, ба набуромада, мегум каф. Салом алейкум, брат, сози тенҷи? О, муҳоҷиронавия, саломат бошӣ. Исмоил брат, сози хуби? Нашоти ҳамин бародар Усмон ягон чӣ бугӯ, хурд. Э Билол, худои хитагу, додарҷон, чо мекунӣ бародау кира, чӣ ном дошт ваюш? Худои хитагу, ай паси кору бори худ ча. Фақат метуқи авқата на хурдестам, э корол налат. Исмоил, қиссаҳои зур мекунӣ, ай давраи кӯдакӣ кайф мекунӣ. Зинда бошӣ. Ман дар ватсап менависитам, ту ҷавоб наметиҳӣ. Охи ватсап смс бисёре бада барои вай. Муртазо, ҳам зангоро бардор. Бачаҳо, Карол Менқулов, як бори дига менависӣ, удалить мешид. Салому алайкум, хуби, ошно? Алҳамдулиллоҳ, мешава, раҳмат, бародарҷон. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Қуртоб аксия чӣ шид? Аксия рафтестай, бародарҷон, то рӯзи якшанбера, айни ми рӯз сар кара то рӯзи якшанбера аксияи Қуртоба. Э, то рӯзи якшанбе мегӯм, то рӯзи ҷумъара, ҷумъаи дига, то охири ҳамин моҳра, аз рӯзи ҷумъа то рӯзи ҷумъа, як ҳафта, як ҳафта аксияи қурутоб. Биёин, кадоме қурутоб хӯра, биё. Мегум, ҳамин ютуба путать мекунӣ, чӣ хиёли галерея мекунӣ, видео мепард. Ягон чи путать намекунам, бародар. Ман 7 солай дар ютубам, бародарҷон, путать намекунам, зиқ нашав. Иқболов нависондагӣ, ман путать намекунам. Алҳамдулиллоҳ. Самир, гапҳои ноҷо назан охи, Самир. Саволои ба мантиқ тиҳен охи, нахоҳам хеле савол тиҳи ту. Я бачаи калон, оле ҳаминҷа апҳо мехонанд, занҳо мехонанд, чӣ мешавад? Хуб намешавад. Шав чӣ шуд, саго қапиданд, бурдан отделда, маҳкамам каранд. 10 000 додум, қариби саҳар ба ҷавобам додам. Хова задум дадри чӣ. Ман дар Питер биём, ош қурутои бепул мегӣ, метӣ бихӯрем? Пул надошта бошӣ, майли, бародар, биё. Салом, сози. Бо ҳам ош, ҳам оши қурутовум. Як чиқат сер намекунӣ? Салом, сози, тенҷи, ишон Исмоил. Алҳамдулилло, бародар Самир, як чӣ хандондӣ. Ака Исмоил, мегӯй Питер қурутобхӯрӣ бирем. Биёен, бародарохи. Канал чӣ хел кунам, эфир кушода шавам? Видео каран мегирӣ, ай 1000 подписчик зиёд шуд, эфират кушода мешавад. Ба Аллоҳ қасам, ягон гапи ноҷо назадам, ҳамин хеле бозӣ буд. Ай нанависон охи, як чия? Қимбас кафи телефон фаҳмид. Салом алейкум. Ва алейкум вассалом рон. Ака Исмоил, ман Қосим аз Челябинск. Ман одамтон ёфтам. Боваринокай, ҳамаи корона мекунам. Нашоти чӣ? Салом алейкум. Ва алейкум вассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дар ки ҷое одами ёфтагӣ? Кияю? Кани, дар ватсапам ба занг зан. Привет, брат, от души, брат. Зинда боше, бача ку. Кафе дорам. Э, бача безеб, кӯи хел боша, кори хуб накарданат ҳарома. Коргар намегирӣ, фатирпӯз. Канал чӣ хелӣ кунам, эфир кушо? Ай 1000 ҷавоб битен. Абдулқосим Ғоибов мега, ки ҷавоб битен. Чиро ҷавоб диҳем? Ака Исмоил, зинда бошида. Ҳақмон дуо кун. Омин. Қурутоби ба самбуса дорем? Ҳо. Исмоил, дин чӣ гап шуд? Саго чӣ гуфтанд? Бурдан отделда, маҳкамам каранд. То саҳара дамо отдел будун, саҳар ҷавобам доданд. Ҳамин бегаи, ба худо. Ай Петроградский. Ими девонаи Шамс қати мошинда шиштем. Мошини Шамсу Маъруф қати ҳаминҷа буромадам, гуфтам, хона мерам. Гуфт, ки биё як ҷораем, Исмоил, гирифтан, ки ҷое рафтем, ай раҳ гаиё омадан, қапидан. Милисо омадан, қапидан. Отделда будум ҳамеша то саҳара. Саҳар ини қариби саҳар рафтан, пул мул бурдан, ба буромадам. Биёин ҳатман. Привет, брат, как дела? Алҳамдулилла, шаҳр соз. Омин. Коргар намегирӣ, фатирпаз? Мегирам. Ака Исмоил, сози, хуби, бачаи оча, Алло нигаҳбонат боша. Омин. Рости гап, нашод трудовой ман намедонам дар иҷа чӣ кораи, брат. Дар иҷа кор мекунам. Ака, қурутоб ба самбуса дорем? Мекунем, бародар, биё. Хай, наменависем. Шаби ҳаматон хуш, бародар. Омин. Ман зангметон мезанам дар ватсап. Майли, занг зан. Колера чико чокин? Колера ҳеҷ кор накардам. Ман колябон набошум охи, як гапое мегӯ, ки коргар намегирӣ, фатир кунам, мегӯ. Дар ки ҷо? Нахоҳ то саҳара маҳкамат кунам. Э, ака, ҳамун қурутҳо доставка дора? О, дора доставка. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Соат 11:50 зангтон мезанам. 11:50 рӯз ё 11:50 шаб? Хуш омадӣ, бародар. Ягон камбутӣ боша, бахшиш, бо биё. Ҳаромо қапида бошанд, сум гирифта бошанд, хока бихӯранд ҳаром. Кӣ дух мекунад, туро маҳкам кунад милисо. Коля, ака Исмоил, зинда бошӣ, дар ҳақмон дуо кун, омин. Э, бача, қурутов доставка дора то киҷоро охи? Апай Дилорон, салом алейкум. Суд шид, Коля? Не, нашида, дар Ютуб мепартои эфир така. Бале, ҳатман, то Москваро доставка мекунем, то Москваро. О, фақат номша ҳами шумо фақат мегӯед то доставка. Хуш омаде, бародаро, ягон камбутӣ боша, узр. We are the brave, we are the bold. То Ховалинга. Хуш омадӣ, брат, ягон камбутӣ, ягон чӣ боша, узр. Биёем бо, ҳатман биёем. Салом алейкум, айно биёе, ҳиҷома биёем, бо гап нест да. Салом алейкум, айнои бачаҳои Қирған. О, бачаҳои Қирған, хуш омад. Кадомша? Амина сарани. Хуш омадӣ, ака, бо биёед. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракат. Ако, ман дӯстам шумо, саломат бошен. Нари ака, зинда бошед. Мо бачаҳои Қабодиён, зинда бош, Исмоилҷон, бош, ҳамеша саломат бош. Бош, Исмоил, як бор тоқита бигӣ. Айсирт ина тоқима гирифтам, тоқима гирифтам. Проспект Художников куҷода бошад? Художников дар Питера ё дар дигар ҷо? Проспект Художников. Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Ака Исмоил, шогирдут куҷо шуд? Кадоми шогирдам? Мара гӯш ку, ҳамин қурутовта бигӣ, биё Москва, туда обратно билет табете, дар қурутов чанд ки. Шӯхӣ, э, бародарҷон, биё, ака, и қурутова ман туда обратно нархи билет ва ти қурутова гиру бар, медони, як қурутов час меша? 30 000 зиёд меғалтад. Час меша поезд қатирави? Ага, 10 000 зиёд меша туда обратно билет. Худаш мега ки қурутовта гир, Москва хебе. Выборгский район мешава? Ваҳ, Выборгский районам дури. Бад аз шогирд дид, девона ку наме. Э, не, намедонам, ман надорам шогирд. И сара калбокс кадай зади ку, ака, калбокс нест ку, мӯи сарам сафед шуда. Эй, худша 88, 88 гирифт. Бешӯхӣ, ман фатирои хушрӯ мекунам, ман занам. Оха, як бор биёен ба ҷои моро, биёен, аввал мо бинем кортон. Ози ба телефон ҳама ҳар чӣ мега охи. Ака Садриддин Айнӣ барои чӣ арабира нест кард? Ӯ карамоная, маълумот медоден, илтимос. Ӯ қаҳрамонай, барое ки ҳарфи форсӣ хор нашавад, фаҳмидӣ? Садриддин Айнӣ, медонист, ки Садриддин Айнӣ гуфтагӣ даже дар чандин воёш, ки агар ҳарфи форсиро, ҳарфи Қуръон форс хор мешуд, ҳарфи форсӣ хор мешуд. Салому алейкум, сози, хуби, саломатӣ, сози, хуб аст, алҳамдулилла. Мешава. Кал куҷодай? Кал куҷодай мегам, кал чодай мегам. Ина. Кал ҳамиҷа, шеринар, кал ҳамиҷа. Кия? Исмоил, агари кира сторис кадай, бо бачаҳои тоҷика пастава кадан, чӣ кадан? Я блогера ку, я духтарага вая мегам. Ман қурутоба хушрӯ мехӯрам, неста ягон табақ бепул? Мегам, ман қурутоба хушрӯ мехӯрам, неста ягон табақи бепул? Биё, не ки хушрӯ хӯрда натонӣ, пули ду табақ метӣ, меша. Номи прическа чия, ака Исмоил? Номи прическаам Исмоилӣ. Мани хоризо. Э, брат, уқа одаме набудай, ҷавоб теб, а бачаи навистана мурдем. Чира ҷавоб тем охи? Билол, ҷавоб додисем ку, аяла. Билол, смс омадагӣ нест. Чӣ нависондагӣ ки Билол мега ҷавоб те? Билол неста смс. Чира ҷавоб тием охи? Ҳечи. Новосибирск намешава, ака. Э, не, бародаро, ака, Новосибирск пурри кафеу чи, ҳам Москвадам рехтай кафе пуррай, ака. Исмоил, ман қурутоба хушрӯ мехӯрам. Қурутоб мегум. Қурутоб ҳастай? Бошида, ака Исмоил. Зинда бошед, ҳазор раҳмат. Садриддин Айниро дар зери фишори коммунист буд ва маҷбурш карданд, то ин корро кунад. Ягон шери нар нест, ҳоҷи гурусна. Ҳоҷи Рустам. Ин ҳамиҷа ҳоҷи Рустам. Ғарибӣ нависонда, ягон шери нар нести, ҳоҷи Рустам. Кӣ боша ин? Чокари, акасози хуби, алҳамдулилло, мешава хуб. Тоҷикай ҳамо духта? О, тоҷикай боши, шери нар, калҷон. We are the brave, we are the bold. Муртазо, хонагиётон ай бардо. Салом алейкум, Исмоил. Ва алейкум ассалом, ака Исмоил. Аз савол: агар мард ба мард 23 февралда табрик кунад, гуноҳ ҳай, меган, роста? Э, шумо ҳамин аҷоиб хе гав мезане. Э, 23 феврал чия? Худшо хе иди артиши миллиай. Вай о военный ёро бояд табрик кунӣ, одамое ки хизмати ҳарбӣ кардаганам ва ёро охи. Ман дар Москва мегум ром. А? Биё ҷошин, охи, чӣ мегӯям? Алло. Ака. Меша, алҳамдулилло, соз хел чақар худо. Не, наметавонам, намефаҳмам хеле қадди. Вая устома бия соз мекунад. Э, ма, ҷо аёдум румида рафтаги. Ман ба худо намефаҳмам, ака, якумш ман надидесам, ай қадури ман чиқа мебинам я? Э, ман дар ёдум нестай, ба худо, ягон чизо намефаҳмам ман хеле қадди. Вая мо хеле қадди намефаҳмем, ягон кас ҳамунҷа гур вай кунам, ман Вая намефаҳмам пеш ба пул худо. дадаст набоше, хат намефаҳмӣ. Ман намефаҳмам, ба худо. Вая ба пеш пул дадаст Шукр, набоше. надорам, ай. Иҷа Тоҷикистон мана гуфтусай ки телевизорро соз кун. Худо. Аҷоиб. Ай ҳамиҷа Тоҷикистон гуфта, телевизор вайрон шуда, соз кун. Кадом шаҳр даи? Санкт Петербург да. Исмоилам духта тоҷика? Ҳо, тоҷика. Ака Исмоил, даст дарда набина, имрӯз ҳиҷома гирифтима, ай сар зиёда шудум, бовар ки зинда шудум, бовар ки. Саломат бошӣ, бародар, дар ҳаққи дуои некардам. Саломат боша. Шогирдои клубӣ ку нестай? Гӯш кун, брат, ҳозир билет туда обратно Москва Питер 7000 меша, се порс қурутову чанд меша, ҳисобуш кун. Э, биё, ака, шер шеров бисёри баъд, ака, вай накун. Чокари, ака, мегум, сози, алҳамдулилло, мешава хуб. Ака Исмоил, таваққӯ омада не? Музыка ҳайвонӣ, овозот паст шуданд, чува? Бобои Лангарӣ, бобои Лангарӣ, дар ягон нақли кӯдакиҳо так накардем. Чӣ нақли кӯдакӣ кунем охе? Акай, кира занг зан? Саидмурода занг зан, ҳамун ссылка и видеора, ссылка и эфира дар телеграмуна. Салом алейкум, хизмат чӣ хел меша? Алҳамдулилло, хизмат зурай ку. Баъди ош бояд ду се нони дигар қатъия арсикола баён бор. Шогирди кулобӣ ку? Э, не ки як чи пурсиди набиёфта, ба худо ин қадар нест, мурдак, халос шуд, мурд. Салому алейкум всем. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бобо Исмоил 100% равӣ. Омин, зинда бошӣ. Ай Симганҷ як кас ба наздикӣ омадани. Кияю? Шукрулло Қурбонов ки омадани, ай? Даста нафар. Хорошо, я сейчас всё раз. Да, да, да. Бобои қан намеояд дига? Не. Ака, мара дастгирӣ кун, хона роӣ кун, ака. Дар куҷои худат барои чӣ хона роӣ кунам? Салом алейкум, Исмоил, сози хуби, саломатӣ хубай дига? Алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Исфара биё. Исфара да будум ку? Исфара чандин бор рафтагим. Хоб. Ку чӣ гапай дига ку нақл кунен? Куҷош омадаги Исфара? Ман Исфарада хизмат кардагим. Хоҷаалода. Чоркӯ, Хоҷаало, Ворух, Лакон, 2199-ра худаш отрядаш ҳама ҷои Исфарара гаштагим қариб. Исмоил ягон колонка, мо живой музыка. Ух. Ранги ки кинем? Қуртоқхони номер як. Имрӯз бовар ку, пома дар гирифт, аки дӯстам. 10 одам, чанд одам эҷома кардам. Да, есть вот. Айҷа худам. Урам қишто кара бия. Ман ай дина бега ҳеҷ хӯрдагӣ набудам, бовар намекунӣ. Бешӯхӣ мегум, ин мардум мана бовар намекунанд, мегум ай дина бега ҳеҷ нахӯрдаем. Чо кади Исмоил? Алҳамдулилло, созум хубум. Шинохти ака Исмоил, сози тинҷӣ. Доставка плаке, о. Салом алейк. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хей, акар ҷавоте ки. Салом алейкум, биё ку брат, чӣ хеле сози нағзи, хуш омадед. О, дорем, дорем. Ону додара гум ба. О, ону додар Муртазо хе ака да хуртов буд. О, хуртов. Аксия бегӯш, қуртови бегӯш дай. Не дорем. Дорем масалан аксияда бегӯш. Аксия 200 рубл чойш қатӣ. Пули билет надорам. Пули билет надорам ака. Дар ки ҷое пули билет надорӣ? Ҳоҷӣ сози хуби меша, алҳамдулилло, соз, шукр, раҳмат. Раҳмат, раҳмат. Акай Рустам шеър бихона, не ки дарвозигӣ нахона. Салом ака, барои меҳмонӣ аз Тула омадагӣ да чӣ хел аксия? Иншаалло биё, аксияи бомбический аксия мекунӣ. Хе биё. Ай Тула омада бошӣ, хе биё. Зинда бошӣ, бошӣ да, зинда бошӣ. Акай Саидмурод, аму чира ссылкаи эфира дар чимон, дар телеграммон, кадоме ки эфир да баромада суҳбат кардания биёя иҷа чахчах кунем қатишон охи. Яке ягон бародаро мехоҳанд ихе да бар ба бар бесем. Кадомет ки кадомет мехоҳен эфири мо да иштирок каран, вай кунед, ссылка дар телеграм мондагӣ, медроен, дар ҳамун ссылка меҷихен, мебиёен эфир чахчах мекунем дар эфир. Барои Тула бепул. Ҳусейн Ҳалимов, саломат бошӣ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Биё брат. Гузаро, шиноз мебиёрам. Ссылка дар эфир ҳозир, эфири ҳозира ссылка намеша. Дар эфири ҳозира меша, меша. Ссылка е ки ман дар ватсапат бин роӣ кардам, дар ватсапат роӣ кардам, ҳамура копияша дар телеграмон ё ки бе ман ҳаминҷа худам да ина ман худам мондум, ҳаминҷа мондум бе. Ина ссылка дар ссылка и эфира дар телеграм партофтум. Бародаро, кадометон ки мехоҳед суҳбат кардан қати мо, телеграми Исмоил Тоҷик дадроен, ҳамҷа ссылка и ютуб мондага, ҳамҷа медроен, рост мебиёен эфири мо, қати мо суҳбат мекунем ҳама рӯза. Кадом нафарое ки мехоҳанд дар эфирҳои мо иштирок кардан, мо вақте ки прямой эфира сар додем, ссылка и прямой эфирмона дар телеграм каналмон мемонем. Телеграм канал оли дар ҳамин поён ссылка ша мемонанд. Дарини ҳамун телеграм канали мо медроен, рост мебиёен, дар прямой эфир қати мо суҳбат мекунем. Документ надорӣ, чӣ гапе, чӣ гапе қабда? Не, қатим вообще ягон ҳуҷҷат набуд. Ман дина ҳаминҷа буромадам, ягон документ пакумент ҳичи надоштум. Як райони дигар рафтем мошин қати ки дар ҳамҷа кӣ боша? Ҳами Юсуф охи дар кадом шаҳра ҳами бародара? Али, ин бародар худаш состояние ш 100%. Да ягон одами чӣ хайр кун, ягон одами ниёзмандам. Кадом сол? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Чӣ хеле, ака? Ва алейкум салом, эша, шукр, шукр, сози, тинҷӣ? Хуб, ҳама тинҷ. Шукр, я бепур шудем, ссылка ра дидем, ки я чиқимаш кӯкай. Биё эфир диромо. О, аксиё қати алов мемонад, чум ҳами бачаҳои мо ягонташ алов нагирифта истода. Чуа? Чум ягон аксия, ягон круто пруто гуфта, ҳами бачаҳои комментарий намешавад дар ин Москва, ки як рӯза ама гирифтем бирем. Москвада неста ягон одам, Москвада кафеи тоҷикидор охи бачаҳо да як аксия кинаи, бачаҳо ҳама ташнаи аксия шидиянд. Коре мекунӣ, ахир то ахир ҳама ам Москва мех мехеза. Москва мехезан, Питер мебиёян, ба мемунӣ. Кафедоро клиентотона ай даст метиҳен. Гражданин дорӣ, Исмоил? Не, ман гражданин Тоҷикистонам, тамом. Алҳамдулилла, ваша раҳмат. Хай ку, чахчах какаи. Хелам савдо бузан. Савдо мегум, чӣ хелам савдо, корбор ништяга? Ака, мешао, раҳмат, соза. Майда майда биле дар корай додарта Саид Муртазо. О, Саид Муртазо додар ма. Он аша дар. Сози меша, алҳамдулилла, раҳмат, соз, хуб. Ку газ ана кай доров. Гарм шудааст Питер, хеле Питер ма хунукая ки гарма ё ки? Хунук кайоля. Ма чӣ гапа ҷои шумо? Ҳеҷ ҷои мо гаште мардум буди. Дина Як рӯз хунук мена, бовар кун, Москва бояд рӯз гармак мена, мегем ака бовар шид бохам. Хунук мена. Таки. Соз, соз. Хай чун бовар кун, ҷанмон бародарора хизмат карда шитем омада. Буд Фаттоҳзода, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Бача. Дина бега манам чи аделда будум. Шави идроз адел будум, саҳар ҷавоб додан қариб. Саат 4 буд, панҷ буд. Амол ҳамҷа чизе гуфти, да, ҷудир ман ки гуфти даш чикор кардам, чикор кардам, чикор кардам, бояд чи буд, адел рафти. Абда адел бурда, албатта, саҳара да адел будум, саҳар ҷавоб додам. 10 000 додам, ҷавоб додам. Документация безеба аст оха? А? Документация чӣ хеле? Қатим ҳеҷ чи набуд, ягон чи надоштум қатим. Хай, созам, сар доданам 10 000 дам соз. Ва алайкум ассалом. Ва алайкум ассалом. Пули ду порс қуртоб сӯхт. Бача, пули ду порс мега, ту гаранги чӣ? Ту пули ду порс қуртоб мега. Буга ҳамун як мои буга 200 суми ҳам қуртоб, ҳам як ҳафта бепул медодам, ту ҳам хазҷон. Қуртоб мешид 200 порс қуртоб, пули 200 порс қуртоб шудага. Э, пули 10 10 та қуртоб мешид, чандта мешид? 50 та. 50 та, 10 000 та гирифта, на? Пули 10 порс меган. Э, хай, ман намефаҳмам математикаро. Пули чандта шуд? Аф ку, да ёдам набиёд. Ссылка описание эфира. 50 порсам, хай, ҳафта. Ссылка дар описание эфир мондум, болошда зер мекунӣ, меисти, знаки ютуб мебирояд, зер мекунӣ, стрим дохил мешавӣ. Ина, мана, диде? Агар ки боз ссылка дар ютуб вообще монда намешава, ай хичам ами эфирам. Айсонда хайр камай, хайр хайри зиёд ина ҳеҷ кас намедона, ина Аллоҳ медона худаш. Хрошка, як хрошка. Ассалом. Ти бародаро. Ассалом. Хеле. Хеле ту созӣ, ту созӣ. А? Қати мардум барои ту Исмоил. Хай. Пока мерам. Хай. Так, хай. Кадом нафаре ки дар мо дар коратой не акарам билети чӣ мефурӯша, билети самолёт мефурӯша, кадометон да билет дар кора, иними акада нависоне, занг зане, иними акада чипта дорад, чиптаошам арзон ай, чиптаош бо нархи арзон, хуб ай чиптаош. Номи каналаш Муҳоҷирон Авиа. Салому алейкум. Хай, худоро шукр, рӯзи созай, бародаро. Биё, бачаҷон, бас ки бра. Номрош чанда? Каналаш дар дурои настай, номрош бурор ҳама. Я одам нестонда, худат бекори, бо одаморам бекор мекунӣ, ай кор бекор мени. Бас кун, ҳам ғам нате одамора. Меги ягон шаба маҷбур кара ки не, ту кор накун, биё дар эфири ман шин, қати ман гав зан. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Малиш азор раҳмат, худованд мегӯяд. Раҳмати калом барои аксия, зинда бошед. Кадом аксияи мо да иштирок карден, хӯрден, хӯрокҳои моро хӯрден, ҳазор раҳмат гуфтию гапо ба омаданотон, қадамотон дарда набина. Э, калағаз, шайтония бас кун. Чӣ шайтонӣ кард? Каримов Макс да салом. Билет Душанбе даҳами марда чанд сима? Билета мебина, мега Исмоил Казанкабоб чанд сима? Казанкабоб. Душанбе чандуми мард гуфт, даҳам? Муҳоҷирона Авиа номи каналаш. Билет Африка дори, ака? Ҷои Африка хоҳи, Зимбабве роид. Бошад, мебинам. Гарени ба маза қуртоб. Зинда бошӣ, Хосият. Хосият нависондагӣ, зинда бошӣ. Э, як кал гӯшта реклама мекуна, ҳамура чӣ хел ёбем? Ини миҷада хеҷа бо ба худо траписиям. Ина, ини миҷада ҷони, ини миҷада ҷони ке ҷони кофтисака кал. Мега знаменитый. Гӯш. Адреса. Знаменитый нишида. Не адреса. Ҳама мешиносата дига. We are the brave, we are the bold. We can be Исмоил барои anything, anything, ту 10 000 anything. Ба мазаб дай мекардам, омадан дар дастсавкашка ки да яру. Бара кабоб дорӣ? Ҳао, ҳастай. Ҳам вақте занг мезананд, ку ака Исмоил, овозу паст мешавад. Бози лагман хӯрдум. Баш ҳамиҷа аввал эфира тамошо кунӣ, хӯрдеса будум. Ҳама гуфтеса кала файрод хеҷа биё, як бор бинанд ҳами мардум. Ба худо, е бача, мухлиси тирам бисёр шуда ё хи, биёҷа, ҳама тирас пурсеса, нигоҳ, е кала файрод, кала файрод. Ассалому алайкум, Кала бародаро, нишон. Ҳама созе, тинҷе, саломатиёту хубанд? Ва алайкум салом. Сози? Нест, бихал бош. Созе буга. Бинан охи. Бохи ягуташ ҳақорат мекуна, насрени мепара. Ҳақорат накне, бачаҳо, дашном додани мусалмон фисқ ва ҷанг кардан ба вай куфр аст. Ҳақорат накне. Бала. Барои сари кали ман, ба хотири ман хитна гунаҳгор накне. Ҳамон қиссаи кала гу. Кала гум. Не ки нагу. Гута мудор да иҷа шиста. Не, ӯ ба мудоро. Не, не, не. Не, бе, бе, Не, не. не, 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 бес, бес. Мудоро да сахт. Не, ба мударо сахт намераса. Ба мудоро, мудоро иҷа ба назар надора мудорора. Э, хабиё, нагум. Нагу, нагу, нагум, нагу. писара. Нагу. Ягон каша сахт нараса. Нагарам ё қиссара Ина гуфта. ҳама салом муфтисата. Ва алейкум басалом ва раҳматуллоҳ. Ҳақорат куна, хай, ҳақорат куна. Ай худо битарс, ай худо просто битарс. Ҳама номрота пурсиса. 8 961 83 91 91 барои гӯшт. Ҳамин Антон камеам ё нағз мебинад, а? Мо тарафҳои бачаҳои тарафи Бадахшон, Дарвоз, Ванҷ, мо ҳақорат нагеме, душму геме, душму накунем. Нагарами. Кадумед ягон даъво дошта боша, кадуме ягон, агар ягон қар дошта боша, хай, ҷомуна биди, аз бият ҳамҷа ягон калашаб мукуна, ягон шопашаб мукуна, бирав охи, ай душмунда душму нака. Одами чихели душму кунаме? Одами чихели одам душму кунаме, бугӯ? Одаме ки ҳақорат мекунад, чихели одама? Беақл охи. Не только беақл. Зависимый одамо. Не только зависимый. Одами бедушок, дух надорад, фақат ҳақорат мекунад. Одами зур, одаме ки мисол чӣ боша, ӯ меяд дар пешат, мисол, камбудита мега, хатоита мега, мега: «Бародар, на ика гап хабарай», баъд наказатат мекунад. Рафти, Антон париди. Антон париди ки нашини. Ҷои Дарвоза мега бокадем. Кон дар метрои Приморский, ҳамин буквально ягон 30-40 қадам мезанед, ба ҳам пеши дукони мо расмича Железновисот. Бачаҷон, Железноводская 68. Э, Муртазо. Хе, бачаҷон, столоро ҷамъ кун. Ҳами Яндекса, ҳами метро Ҳама столоро Приморский ки ҷамъ кун. бирума, Яндекс мезанӣ, Яндекс картанда ближайший мясо халал. Ҷои холӣ нест. Хе? Сразу точкара нишуту даме. Мефаҳмам бошам гапҳои мана? Яндекс да парная мясо мезанӣ ё мясо ҳалал Э, мезанӣ. шеринати қа чӣ Қурутобхона зиқи ки мебарам. диса дар ҷад монда? Шуморо тамошо дорум, зиқ чиям? Нахи, нахи, нар бош, нахи, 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 чӣ бош? А, нахил бош. Тури худоро шикрам, 100%. Кай Исмоила дидем, гуфтем ку яб дурем қатиш қат. Даҳанаш Исмоил, агар даҳанаш қарор боша, маҷбур ай чӯва ягонша дар даҳанаш боша. Ман биги, илтимос, ҳамин нахе. Даҳан бекор ки монд, ҳамин ягон чизро мегирам. Нигаҳ кунед, илтимос. Баъди ман Э, лесидагиша, намешоиста. лесидаг. Опасный ҳами уксуса. Вақти чақчақ Аё, дунабра ки гиро ҳар зай таша дорад. Дузах. Не, дузда қапидан, дузда, дузда, дузахӣ нагуфтам, дузда қапидан. Камтар ҳамун муаллимӣ бо кор кардаги хонданам ту дузда қапидан. Дузда қапидан уста. Не, ай киҷо қапӣ? Халақа нақл кун. Не, кала, ки мумкин ки баъзе одаморо сахт бираса, баъзе одамое ки хеле намефаҳманд, не ки хеле ба ӯ одамои мудорам дахл надорав. Ҳамин Худованд одама ду намудаш мекунад. Агар мӯи сараш ба шарте ки надо, ду намудаш мекунад. Не, хай. Нагумаш? Не, нагу. Нагумаш. Сахт мераса иҷа. Не, Бисёр агар бачаҳо ба ҳақорат мекунанд. Ба Бароам. бисёрш мебира, ҳамонҷара бо дар Ютуб мепарда. А, не, ака, бароам хай, Худованд, ака, мӯи сармон надо, хай, ришмон иншолло будаст, ака, риш монде. Салом алейкум, калҷо, гӯшта реклама кун. Гӯшта дар видео реклама карагай ку? Салом алейкум. Мегум, тура мешиносанд, знаменитый шудӣ. Ҳама подписчикои ман тура медонанд. Э, охи, амимрӯз ҳамаи ҳами одаме ки ами ҷамоа қариб ягон 90 фоизш ҳамаш ай тарафи ҳами Бадахшон би. Ҳами хел буд? Аз он ҷума ҳамаш дарвозӣ би. Ванҷи умаин ани бачаҳои ҷамоаи Ванҷ би. Нависадай худоё, калидахе кунте. Ана, Худованд калм кард, не ки ӯ кора ӯ кунтиам накардааст. Салом, ака, мегум, сари кас ната. Боши. Зинда Исмоил. Значит, як сната уже мо зинда карагием. Бобо гирья дошт. Барои чӣ гирья дошт? Чо гирья кара? Барои оводиёи ватан чо гирья мекунад? Не? А, и давр даври оно неста? Вақти даври амоноси. Кала, ҷои соҳиби экрани телефон. Рост мегӯя. О, действительно, ана мега пеме одам рост ай, ба худо. Ман камакаи хеле тоқиди басам. Гап зан, Исмоил, рост намегум. Салоҳ 01 чира мегӣ рост? Салоҳ 01. Салоҳ 01 як ҳаёт гапҳои хунук дорӣ, ё намедонам кадом гап буд боша. Як гапи рост надорӣ ту. Барамони Алло боше, бачаҳо, бирам кормам кунам, бачаҳо. Хай, чақчақ ҳам як Исмоил кумо бока. Аксия, ё. Чо кари ку? Гап зан охи ягон чи. Салом алейкум, созем бародарохо. Чӣ қад скучноӣ? Мана Ох, чӣ? шарпале аст. Ҳеч нем, шарпале ҳастем ки имрӯз бовар ки Охи. чун бай бекорира. Ягон не, ин бекорӣ неста, ягон мушкилӣ чӣ дага, ягон мушкилӣ дорӣ? Не, не, шукри Худо, ҳамин хеле ман ку ҳам. Рожат пажмурда, гуфти ҳамон гапо гули қоқ шуда. Не, шукри Худо, 100% ай. Хай, Худованд, Худованд 100%. Бобои қанд гирья дошт, ман надидам охи, барои чӣ ки э вай адам гирья мекунад, адам қанд мекунад. Адам мазаш нест, ай бигӯ. Бобои қанда камтарак нагрузка куна ё ягон блогер камтарак нажимать кунаша, ягон одам камтарак нажимать кунаша, сразу гирья даведро. Не, камтарак дидим видеоша, намедим, бор ка гандими саз нишон медод, гиря мекард як бор. Ягон кас ягон гап гуфтагиаша бо ё ягон видеоша, ай рӯи ягон видеош гап фаҳмидаги, ай фаҳмидӣ, ай рӯи ягон видеош гап фаҳмидаги, сразу я гирья мекуна, мегузаруна, мера, тамом, дига ҳеч ка ҳеч намеганаш. Э, мега, хай, монем, мусафеда ғам натия, гирья дорад, тамом. Хайпои жёсткий жёсткий меқапад, а? А? Хайпои жёсткий менада? Серьёзно. Чанд қадам пеши ман буд, ман медонам. О, қатид буда чанд қадам инҷо. Хуш омадӣ, бародар. Ҷонон, ман пори надидим, мега. Кал ҷои айбиш нест, даҳами марда Мадедов Кулоб. Сайт зебис шапалоқа нависам. Билет нафурӯхай, барои ҳама қафгора. Бобои қанд кабоб нарасид, билета бугӯ шап. Билетоша имрӯз нафурӯхтай, зиқае. Кулоб бози, ҳам 11 боло. Бобои Не, билет имрӯз, худоро шукр, имрӯз ҳам Бой қанда монтаж карай, як талерка дар даст, ҳамон хе бай хондеса, я бай дичим, хеле ҳам хеле ошиқӣ аламӣ айда, фаҳмиди? Я репай, репай, реп буда. Муртазо, вай Муртазо, авай репи чӣ буд? Бобои қанда карага репи мастер сувай кияй, намедонам. Хеле талерка хати гирифтага, ҳамон ки хондеса, ҳамон реп ҳамон дианша меги, худаш хондеса, фаҳмиди? Бобои қанда ҷоно бо ҷонона мондагаро, ки як блогер дигара мондага, халдара бурдама. Ака Исмоил, ака чина, салом. Ҳа, билет акция мешавад, диди нафарда, билет акция мешавад нафарда о. We are the brave. Душанбе. Э, на унуму ҷа, унуму гапе ки мега: «Ҷонон, ӯ гуноҳи ту карди, ӯ гуноҳи нестай», мега ку, унуму ҷа дар гуфтага, унуму гула диди, унуму гули зарда, ну пишти унуму ака да, унуму ҷа дар карага, ҳамун видеоро мегарда, мега ки: «Ҷонон, ӯ гуноҳи ту карди, ӯ гуноҳи неста». Да, ҳамин мард 11 200, 11 300 кием ҷа касе бошед, пурсидасай. Абдураҳим. Бобои алам дорад. Ака Исмоил, ғайбат накун, гунаҳгор мешем. Рост мега, ғайбат чӣ дар? О, зангат мезанад дар телефонот, ака Исмоил, овозат паст мешавад, ту чун хеле Занг мезанам барои авай. Бикшиш, сразу без звук мекунӣ, чӣ корш мекунӣ, то хеле овозат паст мешавад. Ай, занг мезанам барои авай. Ҷотон зана кор мегирӣ, мегам. Ҷурғоти сахт шудагӣ чакаео, э ҷурғоте ки ай чака, ай халта мегирӣ ку, ранги авай шуда ҷурғот, ба худо, о, ба худо, ранги авай шуда. Кӯдак будем, нақли кӯдакӣ макунам, бо даёдум зад, яке даёдум зад. Кӯдак будем, лаби об монда халтаҳои ҷурғотаи хелочам чӣ мекард? Эвая, э, дуға, дуға дар халта мерехту, дар чӣ кишол мекард, ба ҳами халтара меомадам, нигоҳ мекардам, си си шиканестай, тов медодам, тов медодам, калон мекардам, мемакидум, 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 поли маска паска, ҳама шираша мегирифту, ҳуй медодум, мегирифту, мерафту, я чи худо мерафту. Худо, ҳами халтаҳоро ку, ҳамаш ҳами хел шикоф кардаги будум, ҳам қаҷанг мекард. Очам мегуфт: «Охи, ҳами туда дуғ дар кора, маска дар кора, чизе дар кора, биё шин, ман мегирим, мебиёрам». Та просто ава як кайфият дошт, хе то медодум, мемакидум, мемакидум. Худо, қаҷанг мекардам, халтаҳоро ҳамаша шикоф карди. Ты что, пьяный? Действительно, ҳамин ҷурғот, дар номи Алло, умрам, ранги ҳамин ҷурғотҳои чӣ шида, халтагӣ. Чака. Ва алейкум ассалом. Ра кардагӣ нести, доробшо, ҳам хеле ягон бор? Халтаи дуға макида ҳаст, даёмоли гуфти, да ёдум задагам. Кардагӣ, охи, ҳама карагӣ ҳамин кора, хиёл мекунем, ҳама карагӣ. Кадмоё ҳам ҷои говмолдор бошам, любой кас ҳам медиди, халтаам овоз чик-чик дора, як гулча кулула мекаи, ҳам медиди, халта кашола, овоз чикидаеса, дуғ дурунаш, ҳам як гулча. Як сатили сафеди сирнок да очанд гӯшт бирён мекард, ҳама вақт гӯшт доштем, ба худо, як талер ҳамун кӯдакӣ дада як сатили сирнок баландӣ мелок да кишол карагӣ буд, дурушта гӯшт қати руған як ҷое буд, руғани ях карагӣ. Товба карам, худо. Худованд худаш бахша ба худои. Ҳамин хел дастам мезадум дар даруни ҳавай ку ака. Ин қа сағала. Сағалои дим қайна мегирифтум дар киса мезадум мегирифтум меравдум. Дағзи ака биё. Биё иҷа шин. Дар кӯдакӣ дам кора карагӣ нестӣ? Ай саға ай катилаки гӯшт гӯшт диздагӣ? Не, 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 вай. Не, ай мобайл майли, ай катилак медизи мери ку бо дар киса мезанӣ. Ба худо аки калони мини ми Муртазои ҷиян майку отини мин. Гуфт ки гӯштора ту расидӣ, гуфт. Серьёзно. Қесо гуфтам не. Он хибо мо дидим нигоҳ медам. Не мегум, дурӯға нагу мегам. Беақл да ба худои ними қадар ақл мона мегира ки кисоамон рӯғанӣ шудаги ҳама мегӯ на лавот пури рӯған айку ба худо бо ку ҳар карате мехӯрдум гӯштаку лаво манум мешакидум қурум мегирифту хок мегирифту мешакидум ки набинам мегӯ ки ту гирифти мегӯ лавот рӯғанӣ айку авқа ғам медодам ки акаи Исмоил дӯст гузашта дӯз не просто давраҳои кӯдак хиёл мекунам ҳама ҳамин корора карагия. Дуғ амакидаги маза буду вешна мебиёдам хеле ки саволои безеб мезанем. Чӣ ба салом да ҷавоб наметӣ? Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ай ба я мардаки калон. Охай чӣ гапи хато гуфтем ай ба ёхи? Ҳами асил асил хай чӣ гапун хато ёхи? Ленин Русия мор ба амрӯзу. Ленин Русия нависондага номша па ҳада қурот як безе бикара ки. Да кӯдаки шима. Як аз бисёр савол ғалатӣ дода шудааст. Е иҷа дина чӣ гап шуд? Гуфта қар кардӣ? Шумо охи? Ба худо қафо давидум нести, ав қаза мезанам намегирӣ. Тариф кардим. Охи тайёр. Дар кӯдакӣ дар шиву тар намекард якез. Не, не. Саволои метиҳан охи. Мишав чӣ адел бурда ба номи худо то саҳар маҳкам буд. Ва алайкум ассалом. Аз садкои хурдесӣ. Э не беақли ман мардак бори ман дар кафеи худам гули чизеро мехӯрам, ман хеле астатка пастатка намехӯрам ака. Ҳамин саволе не ки ҳар рӯз метиҳан, ҳамин астатка мехӯри, астатка мехӯри, абгӯ хай. Худо қасам ина додар ма пурса ина бобо ҳамин одамои ҳаминҷа ман мешинам гули чизеро худам мехӯрам. Ман ҳамин хурдагӣ мемонаву ҷамъкарагӣ дурӯға. Бача ман мешинам свежий свежий мезанам. Ва алайкум салом бародарое ки салом дода истемад. Исмоил девона бедокумент буда. Исмоил девони бедокумент буда. Э не ки як чиз занг задану ғам додан. Охи занг мезанан эфир мечаспа овозум паст меша то ба худ мебиёям маҳшар вақт мегузара. Занг назанен охи ҳами вечно ҳами эфир медурам зангзаниро сар мекунам ба худо. Мегӯм ром як симкарта гирам ки ҳичка номерма надонам. Як кас ака Исмоил як касо ягон буромарғдазӣ тақапидан. Через ссылка Ягон бор мағдазӣ тақапидан? А? Як кас нависа ягон бор мағдазӣ тақапидан? Дар бораи кӯдакит рассказывать кун, гуфтаи. Чӣ нависонда, гуфтаи, нафаҳмидам. Як кас нависае, ки ягон бор дар кӯдакит мурғдиз дида қапидан. Мурғдизӣ? Не, мурғдиздагӣ нестам ман. Қурутов акция шудаги. Қурутов айни мирӯзай саҳар акция буд, як ҳафта акция, то рӯзи якшанбера акция. Вай вайфай қати иҷа ман дуромадагим, барои вай сусмешаи хе да берун боши, антени хе соз кор мекунад. Рост мега, мега ама секретот нагӯ, ки бо отделет мебаранд. Мега, ама секретот нагӯ, ки бо отделет мебаранд. Рост мега, даҷа нагӯ, дакунед, бугӯ просто паспорт российский, дакуна фуромӯш кардан. Паспортум российский. Ва алейкум ассалом, тоқида гарме, зинда боши. Ҳазор ама, ака, ягон бор мурғ дизита? Э, мурғ намедизди ман, мурғ диздагӣ нестам. Салом гуфтум. Ва алейкум бас. Ай нест, кӯдакоро ёд метен. Мардуми мо ҳар чӣ фикр мекунад. Чӣ ёд додем кӯдакоро? Мега, айб нест кӯдак. Ҳамин аҷоиб, хеле дига: хӯрдан айб, гав задан айб, нақл кардан айб, вайша нақл ки айба. Ин чӣ кор кунем охи дига? Байт нахон ки айб, шеър нахон ки айб, даи бора гав назан ки айб, кафета реклама накун ки айб, қурутов акция накун айб. Гузаронда дига я борае. Ака, худат ки? Ман я инсони оддӣ, бародари шумо. Дурӯғ мерусиёгарӣ кида менависта. Не, ки ҷо мевиша. Хуш омадем, бародарон. Омад маълума, Исмоил. Ман омадам, ака гули қанд Исмоил. Салом алейкум. О, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Хуш омадӣ, хуш омадӣ. Блог заре. Рост мега, гулуш мехӯрд, савқота намехӯрад. Салом, ассалому алейкум, Исмоил, дар бораи кӯдакӣ. Биёем, бародаро, хуш омадед. Ассалому алейкум. Биёин, дода. Хуш омадӣ, брат. Алло нигаҳбоно. Салом, камбудӣ боша, акаҷон, бахшиш. Ҳамиҷа или сабур? Ҳамиҷа, бизаре, шинен. Чӣ хели, брат? Сози, хубӣ? Саломатӣ, хуб ҳама соз? Бизаре, шинен. Ака, худат ки? Ман Исмоил. Мумкин маро мепурса, ки трак бораи. Не, мо ҳамсоя тракторчӣ надоштему. Ман некем шарик, ароваи шарикӣ доштем, мо мегаштем, як самокат дар пишмонам кучода. Ҷирғота нахӯр. Ака, кинаи одамо мегирад. То чия бо хеле маталбозӣ накунем, гапои кам. Салом алейкум, сози, Исмоил, коро хуба? Аня, бачаҳои Гатчина. О, зинда боше, бачаҳои Гатчина. Э, дафшен, салом алейкум. Салом алейк нагирифте. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳол таҳдид Русия чӣ? Салому алейкум. Чӣ мега, ман нафаҳмидам. Ҳама секрета нагу, бо отдел мемонам. Ай ку гап зан, акай Доробшо, чӣ гап хабарай дига? Акай Шавкатаки, шуморо мепурсам. Ман, бародарҷон, авиакасса муҳоҷирон авиа, агар ки надуна иҷа. Чоло дурунашда бодиринг, гашнич, помидор, ана занҷабил, ҳами хеле ай. Ина сатилаш қати дар пешмай, сатилаш қати. Акция Крутова шеронаҷа. Сатилаш мерезив, дам мекашӣ. Акай Доробшо, ҳамин гав мезанам, намехандӣ, чӣ дар дорӣ охӣ? Ман ҳам комментарио хундаесам, ҳам интересно шав, туда гуфтаесам ку. Комментария хунда, тура гуфтаесам ку, интерес, интерес инша. Касе фарёд дора. То соат чанда кор кунӣ? О! Салом алейкум, алейкум салом. Ислам. Э, кӯдаки халтаи ҷурғота бандша биридем, ай хонаи ҳамсоя гирехтем, тоба. Не, ман ака ай хонаи ҳамсоя накардам ин корову. Рости гап, ман ами хони худ монда, ҳамун чаку дуға мекашид, очами хеле чағдек дошт. Эй вай, давро ба худо, ака, лаззати ӯ чизо дига будан, ҳози дига несту. Хеле ами мекашид, ами хел бо меомадем, мегуфтем, очеха маскате ҳамун дуғи нав кашидагира маскаша мезад, ҳами хаме дод, мехӯрдум. Ба очам фақат мегуфт, ту гушначаш, мегуфт, ман гули чизеро, мегуфт, дар ту метем, ту бо, мегуфт, корора мекунӣ. Меомад ки халтара задагӣ. Бекорчиё бекор нестем, дар ҷои кор. Худои хута бугӯ, ту я беномус неста, худа даки ба номус. Салом ба мардуми Питер, город Кировский. Зинда боше мардуми Кировский. Якта дута лахлах пур пур мекунанд. Салом алейкум, сози коро хубай, ай бачаҳои Гатчина. Зинда бошем, бачаҳои Гатчина. Саломат. Исмоил, тоқита ауксион кун. Ҳамин билетфурӯш мурғдӯз набоша бо случай. Круги ту ҳамат беномусай, нависта. Круги ман кия? Азизулло Шарипов, ту чӣ гуфтеси, бадбахт? Худат я беномус, иними ту худат беномуси, оқи падар. Салом алейкум, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳозираша клуб Руковский гирем. Не, надизам. Ман худ доштум, худо раҳматӣ оти ман худаш буд. Худи хеле чизо, мотор патору шарик парик ам хеле чизо дар хони мо буд, ман худам. Яъне кадми ҳам дуздиёра кофта бурвадаст, ягонташ мумкин се шада омада, якиш гум кардагеда. Исмоил, номи додари маро дорӣ, ҳурматат мекунам. Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат, ака. Э, дина чӣ шуд? Милесово ман кадам, отдел бурдан, ма дар отдел хоб будум, то саҳара дар отдел будум. Ба худо, дуроварам, да хонача маҳкам кардан, я тахта пафтаги, ҳамин хел палтон ма буроварам, ҳамунҷа таи сарам дамонум, задум хова. Як чиғот омадам, бедор кардам, ки додарам омада, документ пакументома гирифта бурда, 10 000 додем, ба сарам додам. Ҳарчи Исмоил ҳичи. Салом алейкум. Саломатият хуба? Шераметов. Саволу ҷавобуш қатъи. Кира дар назар, кира дар назар дорӣ? Бо кадом аэропорт аз Ха, Исмоил, ку хавни бачаҳои ман телефони авиакасса дурмаам, хаёра ҷавоб тим ватсапа. Зинда бошӣ, ака Панот, ба худо, Алло нигаҳбонот. Ҳа, бо иншолло ягон рӯзи дига суҳбат мекунем. Чӣ гуфтӣ? Хуб, иншолло, паноҳи худо. Номатон чӣ шумо? Номам Исмоил, ака. Шавкати, худат чӣ кораӣ? Ман блогер, ма да лайк монем. Гап нест, ака, Алло нигаҳбонот. Созаям, алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Икия бои я бародар муҳоҷирон авиа меган, чипта мефурӯша, я переход да. Гап нест. Зинда. Дар кадом метро ҳастед? Дар метро Приморский. Хоб, чӣ ба отдел будӣ, документ надорӣ? Не, документом қатим набуд ягон чиз. Чолов нушидеси? Ё чолов, чолов сатилаш қатӣ, сатилаш қатӣ. Чолов мехӯре? Дуғ намехӯрӣ? Чолов намехӯрӣ, брат? Бинда чура желантон боше, нагиред. Ака Исмоил, касе ака насӯзон, медонем, мехӯрӣ. Зинда нишонате, даҳаншон об мебарад. Чолов, чолова дар Рамазон мехӯрем, насиб. Гап нест, зинда улыбнись. Э, гумша паданалет падами долбоёб, ай ки ҷо пайдо мешаванд. Исмоил, зиёд нахӯр, фигурат вайрон мешавад. Кадо вақти Тоҷикистон бирай, ман як меҳмонит мекунам, регар биё. Гап нест, иншаалло, ман ба наздикӣ Тоҷикистон мерам, ягон ҳафта пас. Документ надори, Исмоилҷон? Документ доштуму да халос шудам. Ака Исмоил, бобои лангарира файрод ку, акаҷон. Бобои лангарира намедонам дар куҷои. Максим, напиши адрес свой, чтобы я чӣ мехӯрда, кам хӯр, мекафӣ. Э, айдина бегай чӣ нахӯрда будам, нав хӯрдестам. Э, салом алейкум, бародар. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракату. Бародаро, чӣ мехоҳам беку? Чақчақи ҳами хеле бемаънее ки гапзанӣ, дуруғи дуруға, гапи беҳуда, гапҳои пуч, бемаъне. Хай, Шамсулло, ту тамошо накохӣ гапҳои беҳудаву гапҳои пучи моро чӣ да тамошо мекунӣ? Буро рав, зорат накардем. Отписаться кун, буро рав, заблокировать ки сайти моро. Нет, не, не могу. Салом, салом, бародарҳо. Ва алайкум ассалом. Исмоил брат, ай мо як илтимос: ҳами аввал шикамакта сер кун, баъд эфира сар бите. Мо ҳами хӯрдани тура мебинем, қуртақомон меғалта. Мо чанд қашида хотои хонагӣ нахӯрдем, хӯрдагимон тухқати дашира кард. Гап нест, Шаҳзод Великов, зинда бошӣ. Билет Дубай чанда, ака? Додарма пурсиданда. Ака кома, гап нест. Ораш, саломат. Салом, брат, 2 миллион қарздорум, чӣ кор кунам? Хе, кор ку, қарз такан. Охи, дар эфири ман нашин, хе, кор ку. Дар эфири ман шинид, 2 миллиону 4 миллион мешавад. Саломат бошен. Эфирта гарм кунед, се нуқтачаи болоро бинед. Пешакӣ раҳмат. Чӣ хеле гармш кунем эфира? Чӣ хеле гарм мекунани? Қалов партоям эфир даи, кандача партоем, алов баланд шавад. Акаи Қуртов, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Эл наре. Салом алейк, ака. Мардак барин дар телпа ҷанг ҷурғото партофтагӣ, гирехтагӣ ягон бор ё не? Мардак барин дар талпа ҷанг ҷурғота партофтагӣ, гирехтагӣ ягон бор ё не? Не, партофтагӣ, гирехтагӣ нестам. Ман дар талпаҷанго фақат лат мехӯрдум. Ай ҳама бисёр шатта ман мехӯрдум. Ҷангода байни талпада будам, бисёр мезаданд. Исмоил, зиёд нахӯр, фигура дарун меша. Рост мегӣ. Дубай чанда билет? Пагада, пагада дидан дар кора, акаш. Э, бародаро, оли билета напурсем. Ман дар билетчинӣ, ман хӯрдан да шиштагим, оли билета напурсидам. Билета ин ай додарам да занг занен, ай додарам пурсем. Билет касетонда дар кора, инами додарам бекор шава, мешина эфирда, билетонро ҷавоб метиҳам. Азизулло Шарипов нависонда: пожизни турмат кунам. Ай даҳанат бурояд, дар гиревону часпа, Азизуллои бадбахти саги лаин, паданналат ба и дили нияти ҳарома. Зинда бошед. Салому алейкум, ака. Ҳами посольствои Тоҷикистон дар кадом метрои Москва, намедонӣ? Не, рости гап, ман Москваро намедонам. Тенҷ гарда. А бача, нагуфтӣ мо раиси қурутоғхона. Салом, билети Сургут Хуҷанд. Ака Исмоил, иҷо нарав, ака. Гарм қурғона бугӯ, накуш эфирта. Гарм не, намекушам эфира. Гарм кунед, гарм кунед, гарм. Анис Қурбонов, сагбача, сообщение маро хондааст. Ҷунайдло ҳамкур, салом, сози хуби. Викафир, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракату. Ки ту, Викафир? Кадом ҳамкурс ме? Ному чиай? Ман Викафир хеле одам нафаҳмидам. Ному чиай, ҳамкурс? Макс тез чокаи мужик бира. Зинда боши, ҳазор ама. Касалира мепурсӣ, бар бутешон. А бача, дар Тоҷикистон света эконом мекунӣ, ҳами билет фурӯширо мегӯм. Камтар худата ҳурмат кун вақти эфирда, беномус, эфирдаи беномус. Шабнам, ба гапҳои ноҷо назан. Чӣ бехел мегӯӣ? Шляпа женская? Не, это не женская, это чакан. Салому алейкум ба ҳама, айноми бачаҳои Ҳисор. Зинда боша, бачаҳои Ҳисор. Добрый, весёлый парень. Зинда бошед. Салому алейкум, дар ҳамин посольствои Тоҷикистон дар кадом метрои Москва? Ман намедонам, бародарои азиз. И худша ҳурмат намекунад, дар вақти эфир бояд хӯра. Шабнам Саидова, апа, ина апа мегум, хушомадӣ, биё, бародарҷон, салому алайкум, биё инака. Шабнам, Шабнам Саидова, апа меши, хоҳар меши, намехоҳӣ, апаҷон, буро рав, гапҳои ганда нанавис, илтимос. Агар ту худта ҳурмат кунӣ, нанавис, буро рав, буро рав эфири ман, тамом. Исмоил, бради, тари сагорана. Не, биё, даф кшон. Охи, ҳами Шабнама кия? Ҳаминҷа ман туро зора карем гу. Хай, мани мебурому, барои ҳурмат мегум. Ами худта ҳурмат кунӣ, наменависонӣ. Хеле хел ман худма ҳурмат мекунам, ягон гапи хато нанависонем, қати подписчикон суҳбат дорам, чақчақ дорам. Чӣ ҷои ҳами гандагишай? Чӣ ҷои гандагишай? Беҳтарин, заблокировать кун, Шабнам, заблокировать кун, руд баром нараса дига. Бале, бале, хондесем. Ораш Шодиев, чӣ хел гап занӣ? Ӯ занака намефаҳмад, ту мардаки одам ҳасти, соз ёд. Занак шуд, гуфта, дига любой гапа гуфтан гира. Абду, не, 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 ҳақорат накиед, девона. Рафки, хеле нагӯеш, ки ворис нагӯй хеле. Биёем, бародарои азиз, эфира мекишем. Ман фикр кардам, шумо ягон гапи нағз мегӯед. Гапи нағз ба фикри шумо чӣ хеле боша бояд? Шабнам, туда савол: ба гуфти ту гапи нағз чия? Салом алейкум, Ҷалол, доставка Исмоил велик Новгород. Дина гап, дина шаб бурдан аделда, маҳкамам кардан то қариби саҳара, баъд 10 000 додум, ҷавобам додам. Ҳоҷи, Москвада қуртобхона надоре? Не, не, қуртобхона надоре. Шабро шабна нависонда: пули Коля где? Пули Коля халос шуд. Не, серьёзно, бача мегӣ? Гапи нағз шуш хӯрдеста, брат Аҳмед. Бу меган, ин бачае ку. Э, ҳарчи, ҳарчи нанависоне, ҳақорат накуне. Чӣ гап шуди, та ҳақорат гӯида гузаште ҳама? Ошхона надорӣ дар Москва? Не, надорам ошхона. Исмоил, сар кутон. Не, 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 ҳақорат накунем, бачаҳо, ҳақорат накунем. Э, биё ҷа, як чолов хӯр, мардак, бори гизала чолов омада, биё ҷа. Не, не, чия? Кира? Э, не, чӣ хеле пас сайт кара? Мирон чӣ хеле бача харова кай? Сос кара, хуб кара. Надидам ана. Оҳ, Абдулло 0808 дар киҷо бой дорӣ? Бачаҳои ёш бас. Хай, панотон ба Худо, ман мебурам, э бародаро, ки хеле суҳбат кардем, ба Худо, қариб 1,5 соат шуд, 1 соату 26 минут шуда. 1,5 соат шудеса, ман мебурам, сармам гаранг шуд. Мехезам, мерам хона, хоб мерам, ки ирӯз хеле кор кардем, монда шуд. Чанд нафар ҳиҷома гирифтем, э? Имрӯз чанд каса ҳиҷома гирифтем? Чанд кас? 2000 обш. Як соат вай фарқ надорад. Чанд қайки давом кунам, бародар, як соат, соат. Вай бочкада медроӣ, то 15 минута мешини, чанд қайки тониш да, шишта бочкада мешини, аҷо меброӣ, массаж, фитомассаж, массаж, мақсад бо чи банд банкашам дар даруни ҳавай медроя, ҳиҷома. Ҳамаш 2000 рубл. Ва чанд қай давом кунам, охи, амуқа? Ева, ҳеҷ гап надора, тира одамои. Панотон ба Худо, Алло нигаҳбонтон. Пара, пар ранги сауна да медрои мести корам қида. Кира қуш кунем, ин қадар разбор кунем. Чанд сумай? 5000-а? Э, не, хеле пул надорам ман, э. Ман дине хеле пул дута доштам, да адел додам. Қапида будам, ман дина шав да адел будам. Рафтем қатъи сағиро, падара милисо омадан, ман каран, ай пеш монд, ман каран фуромадан. Боёро ҳеч нагуфтам, мана бор кунам бурдам. 10 000 додум, ба Худо. Ягон чи қатим набуд. Дар дастам набуд ягон чи. Не, дорум. Просто дар дастам набуд, ба Худо. Беҳуҷҷат гаштан худаш штрафа. Ба манам пропискам дар база данных набуромад, як чор панҷ моҳ шуд, чеки патент супордагӣ нест. Не, чеки юхалӣ доштам. Не, дорум патент. Пулаша супордагӣ нестам. Саломат бошен, Алло нигаҳбон, тоқита гап не, зинда бошӣ. Банкаҳоро дидӣ, Исмоил, полный пур шудан ку. Розиқов Хушназар кадом? Ирӯз ман чанд нафарро ҳиҷома гирифтам, кадомаш буди худат? Охи саго фаҳмиданд, ки ту богатый, барои ҳавай бурданд. Акаҷон, накуш эфирта. Ҳамин чолова мехӯрам, эфира мекушам. Хоҳӣ нахоҳӣ, эфира мекушам, мерам, хоб мерам. Ин монда шудагим, бефара шудам имрӯз. Бо пага. Ҷамъ ку, бачаҷон, чизота, и акорта чизо шатеу. Ҷамъ ку, мерем ҷура. Ман мерам хона, ба ту биё. Не, не, хире, хире, оли баъзе вақт қуртов мекуна худашда, мехӯра, ба мерем, оли баъзир задан гирем. Ака Исмоил, зиндонида чанд сум парсид? Рости гап, ман дина отделда будум, да отдел маҳкам будум. Худум дигар қафои ҳамун отдели паделам будум. Ба на ба зиндонӣ расидем, на ба ишка. Ман дар ҳамун прямой эфир будум, капитан маку надидаин? Охири эфирда бинед, саго бор мекунанд, мебаранд. Чолов биёранша, як сатили дигар чолов. Мардак бурам, ба маза омадага, ки зала чолова. Э, бача, намехӯре? Бешки чолов, чолов мехӯри? Бар амо ака дақиқташе, бар кружкора биёр, хай, чолов резе. Ман худесем, наметиёх. Қурутоб ҳастай? Бо чӣ ҳастай, ака? Қурутобай, ошай, шӯрбоай. Э, мекем ами телефонам, ами қурутовай, шӯрбоай, лагманай, ошай, мантуай, хоб, фатиршӯрбоай, казанкабобай, моҳиай, шашликай, ношкиай, самсай. Ношкӣ надорем, э, самбусай, тортай. Ана, бо чи ай? Тамом. Арсикола, парсиколам, хеле чизорам дорем. Ай, мара чӣ ба намехонӣ? Хондестам ку, басса кун. Мардак бори дар хизмат ваҳдатиёро чӣ мегӯянд? Мард бошӣ, гавзан. Ми Ансори, девона бошӣ ту? Ами ту девона бошӣ? Чӣ гуфтеси ту вообще? Дар хизмат мега ваҳдатиёро чӣ мегӯянд? Мард бошӣ, гавзан. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи. Ҳай, ман ҳами қуртова мехӯрам, ба эфира мекишем. Ҷура, як қуртова оварам буда. Муртазо, як қошуқ мандам биёр. Мана, биёем, бародарои азиз, ҳами қуртова мехӯрем ба мерем. Қуртова додарам барои худ чакараи, мана, мехӯрам қатиш. Кор мекунад додарам, ба худо, сахт кор мекунад. Ҳай, бародари худ сер накунанд, чӣ кор кунам? Зиёратчо Раҷаб нависонда: э, бача, шарманда кади, бачаҳоро бурдум, сер накардан, таърифшон кардам, сер накардан. Ҳай, гушна будиян, значит. Охи ина ми қақати сер накуна, айби ман? Ина як порсай, бародар, уна ва ёрам чанд порсай? Ята. Ина мандам ята. Ҳами қақати сер накунам, айби ман чия? Ина ин мардако зиёдти ду порс буд, ду кас як порс буд. Ина ду порса, ина хай, на, сер накунӣ, сер накунӣ, ман чи? Сер накари, дуюм шагир, бо сер накари, сеюм шагир. Ту ки сер накунӣ, айби ман чӣ? Ранги ман будай да, значит. Хебар шумо Зиёратшо Раҷабов ошава. Ака Исмоил, зинда бошӣ. Ва алейкум. Ака Исмоил, разбор рафтиста? Не, дигар разбор. Ансорӣ, маҳалгарӣ накун, ором, ором. Марам аз ваҳдату мастем. Дар хизмат меган мард. Эфира накаш. Не, намекашам, ака. Ман ҳамин қара ду порс ҳисоб кард, мега. Мана, ҳамин қара ду порс ҳисоб кард. Ака, ай Аллоҳ тарс. Зиёратшо, ҳозир мехезим, медурам, нигоҳ, нишонат метиҳам, ки фатирои ман ҳамаш оли, ҳамин фатиро ҳамаш тайёр кардагай. Ҳозир нишонат метиҳем, бародар. Иҷа ягон каса ҷидо намекунам. Бе, ман ҳамин тура доказать кунам, дурӯғгӯита, дурӯғгӯита доказать кунам. Нигоҳ кун, бародарҷон, нигоҳ кун. Ина фатирои ман, нигоҳ кун. Ина диди фатирора? Ини фатирои нав оварагӣ. Ай, диди фатирои нав оварагӣ? Ина фатирои ман, диди фатиро? Ана, акиҷа нигоҳ кун. Ҳозир ман тура дурӯғгӯита нишон метиҳем. Ай Аллоҳ наметарсӣ? Ина, е, бардаки хуб, иҷа порси фатир тайёр кара мондагӣ, ай пакет карагӣ. Воздухш кашидагӣ мондагиай. Вақте ки клиент фатир мега, қурутоб мега, ина диди, иними мегиран, якта иними я порсия, фаҳмиди, иними я порсай мегира, дар микроволновка мемона, мегира ду порсаша, ду пакет мегира, дар микроволновка мемона, фаҳмидӣ? Ино ҳамаш 1 грамма, 1 грамм. Инора ман худм мекунам, мемонам. Чӣ бад и қадар шумо ҳамин мардуми чием, ба худо, бародаро? Ина нигоҳ кун, ҳамаш як размер кара мондагиай, ҳамаш грамм караги, тарозу кара мондагиай. Ина ҳамаш як размерай, ина ҳамаш як размерай. Ина ду таиним ина мегира, мемонад, ду порс меша. Иними тавақда медоза, ду порс меша. Ду порса ду одам спокойно мехӯра, боз зиёдтиш мекуна. Ту ки сер накунӣ, натонӣ хӯрда, хиёл мекунен, аки ман ами як хилат, як намуд гав мезанем, фикр мекунем, ман дига аки шуморо фрев мекунаму. Ина ини миҷа як порса, инимин як порса, ина як порс, як порс иним. Ина иними додарам хӯрдеса, оли манам хӯрм қатиш, бо ҳамин зиёдтӣ мекунам. Ина и бародаро ду порс хӯрдан, қадараш зиёдтӣ карагашона. Хай, баъзе одам ба як порс сер намекуна. Як порс қати сер накарди, дута гир. Ака, худу дар куҷои? Ма ай Семиганҷ. Ака Исмоил, Питер ки рафтем, ду касӣ мезанем, гап нест. Мо нагуфтем не, бародарҷон. Охи ту нагуфтӣ ман фиреб кардаму, не ки як хеле гап задести, ки мардум фикр мекунанд, ки ман дурӯғ мегуму ё ман ака специально чизи шуморо кам кардам. Ту ки ҳами як порс қурутоб қати сер накунем, биё иним иҷа ай саҳар то бегаҳ рашин. Ҳами касе қурутоб заказ мекуна, гир қурутоб явай дар тарозу мон, ҳисоб кани, бин, ягон каму зиёд мебуро, намебуро. Ҳамаш я норма қатия, яка иҷа ҳама чи грамм қатия, ҳама чи нависонда меша. Савдора шумо баъзет мумкин нафаҳмед. Чой гизал омада. Хуш омаден, додарҷон. Ягон камбутӣ боша, бахшиш, бахшиш. Дар эфир аку бо ҳаёҳӯй кардему. Хуш омадед. Merci ака. 100 рубл шайх. Хуш омадӣ, додарҷон. Қуртов чӣ хел буд, сер кардӣ? Ин мардум гуфтесиян, дурӯға, қуртовш камай мегӯянд ку. Сер кардӣ охи? Хуш омадӣ, додарҷон. Ягон камбутӣ боша, узр, майлиш. Хосият, 22 солаем. Салом ай Чечиня, муваффақ бошӣ, зинда бошӣ. Салом ай тарафи акаи Рамазон, ҳамхизматат Кӯйбешӣ. Во эҳе, Рамазони Кӯйбешӣ, ина ай ки ҷой ёфте. Исмоил ранги пупсик шуда, ай рӯзе каферо ҳуй када. Хай, бародарҷон, ака, сер накардани шумо айби ман нест. Сер накардани шумо айби шикамотона. Нависонда: савдода дурӯғ нагӯӣ, савдо намешавад. Э, дурӯға сррр и дурӯғ гуфтӣ. Савдода дурӯғ намегина, барод, усал кадай. Халқи бечораро 200 рубл да қурутобот 150 грамма. Чи 150 грамма? Максим Аҳмадов, чия 150 грамм? Э, як чи воима кади, 10 порс хати сер намеша шумо, ака Исмоил. Салом ай тарафи акаи Рамазони ҳам хизмат кӯбеши. Зинда бошен, зинда бошен ҳама каса. Усал карди халқи бечораро, 200 рубл да қуруто буд. Э, чӣ коре мекардӣ, мардуми худмон гапшона меёфтиянд, мегуфтиянд, да, ба худо намедонам ин чӣ гуна инсонен шумо. Оле амина 100 рубл ки гап меёванд, мегӯянд табо. Ман ба худо зиқ мешавам, зиқ мешавам, ин гапҳои шуморо мебинам, зиқ мешавам. Ай кор омадем бисёрӣ, ай лахта чӣ хеле маъқул нашуд. Ман аки намедонам, браҷони, кадом бригада бошам. Ҳамин рӯз омада буде зиёратчо ё ки дина? Хати ака Дилшод намешнохтам. Хати ака Дилшод намешнохтам, ман то Хуҷандиян калон. Зиёратчо кай омада буде шумо? Бародар, хай аки шумо сер накунен. Ман намедонам, шумо значит гишнаи бад будем, бародар. Мардак бурӣ. Я порс қуртоб зиёдтӣ мекунам, ая одам чӣ хеле хира зиёдтӣ мекунам. Ина охи, ина худат ина ина нигоҳ кун, додари ман як саат шуд хӯрдесай. Оли бо ини миқаш зиёдтӣ кара. Оли бо хӯрдестай. Не настроением настроением соз буду, ини мин бародаро ҳарчи ҳарчи нависондесиян, зиқ шудам бу. Салом алейкум, ягон чӣ нақл кун. Мумкин 2 рӯз нахӯрда, барои ҳамин сер намекунад. Хай ак намедонам. Агар сад хубӣ кунӣ, бо гап меёванд, мегӯянд. Ҳо, на самом деле ҳамин хелай, ба худо. Чизе кун накун, гапшоно меёванд, мегӯянд. Бепул кун қурутобда чӣ. Максим Аҳмадов, фикр намекунӣ ки ман ин қадар мегӣ бепул кун як ҳафта қурутобта. Ту худат метавонӣ ҳамин корро карда? Максим Аҳмадов, ту метавонӣ худат як ҳафта мардума бепул авқот дода метавонӣ? Максим Аҳмадов, ту да савол. Ту метавонӣ як ҳафта мардума авқот дода? Акай ҳоҷӣ? Ҳамин рӯз мегам. Ҳамин рӯз омадагида мегам. Хай ки намедонам, браҷон, намедонам, бешухӣ. Мардак бури, ака, хоҳ бовар кунӣ, хоҳ не, ҳамада як хел қуртоб мекунем, мардак бури, ҳамада як хел. Худ дидӣ, ҳамунҷа грамм кардагӣ мондагӣ ай, ҳамаш грамм карда мондагӣ ай. Хоб, агар гӯӣ ки не, Исмоил, ту қуртои моро кам кардӣ, биёен дар ин иҷа шинен, худтон нигоҳ кунед. Ҳаминҷа ҳама бародаро омада қуртои моро хӯрдагианд. Намедонам, зиёратчо Раҷабов. Хай чумака чӣ? Максим халявчик. Ораш ҳечи, просто пур. Гапи мардума аҳамият битиҳем, пеш ай вақт мемурӣ, барои ҳамин гапи ҳар каса аҳамият нате. Гуфти узбако сизика маъқул бугӯ, тамом. Ҳадис сура медиа бисёри баъд удалить накун ҳамара. Ман нахонда смсҳоро баъзеша маҳкам каресӣ. Салом ай ноҳияи Рашт, зинда бошӣ. Мумкин дидан қуртоба, ҳайрон шудан, ин чӣ боша гуфтам. Ҳамуқи як порс гуфтесӣ, дар пештонай ду порс ҳисоб карда будам. Не, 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 дурӯға нагӯ, бародар. Ин не может быть, и хел боша. Невозможно и гуфтаги худат, зиёратчо. Зиёратчо. Ин гапи ту хато ай, ҷура. Зиёратчо, номрои ватсапи ман да занг зан. Кай омада будӣ, кадом вақт омада будӣ, ҳамин чизоро дар киҷо шишта будӣ, ҳамаша ман да фаҳмон. За консепсия мегӯянд, чӣ мегӯянд, номаша ёдум ромад. Платить мекунем. Мекем, ин невозможно ки як порс қуртова ду порс гуфта боша, и дар киҷо дуруст мебиёи кори ки мо то и қаруза и корро накардем, ки нав мекунем. Ака, бо сабр бошед, шуморо просто настроение. Сумкара ёфтӣ? Не, ай ки ҷо меёвӣ сумкара? Сумка нест. Ака Исмоил, бизнес медошти, аммо бепул мехӯрондум. Аҳволш вазминода. Ака охияй, бародаро, ҳамин шумо хиёл мекунӣ, бизнесмено ба шуморо ягон миллионерам, пулдори вазбина. Ҳамо бизнесменам гуфтию гапо, айтагу болозанира ҳушиш мерава, кор мекуна, шаву рӯз хов нест, кор мекуна, ки ба як сум, ду сум кор куна. Аҷоиб хегав мезанем. Ман бизнес медоштум, мега, аммо оли ҳами қамеги, Максим, ҳами қамеги, оли ту ба ту ай бизнес вообще ягон бу намебарӣ. Барои авай хеле гуфтесӣ, я намуд гав мезанӣ. Ҳамин туро ози биёранд дар бизнес, агар 10 сол кор кунӣ, як каса як чи дода наметонӣ. Ҳама кори қин бо ҳамин бизнеса. Сумка нест, гум шуд сумка. Пули колия где? Пули колия нест. Исмоил, имрӯз бисёри баъд ҳиҷома кадай, бефара шудай. Қурутоуда гап нест, мо ҳамин рӯз аз душӣ хӯрдем. Инаи бародароро ҳам ҳамин рӯз хӯрдан охи. Инаи бародаро ҳам ҳиҷома карданд, ҳам қурутоб хӯрданд. Салом алейкум, брат. Во алейкум ассалом. Дар 500 сум ҳозир дар ягон ҷо сер намекунӣ. 200 сум кадай, мардак, шукр кунӣ. Як сура бихон, брат, дам гирам. Иншаалло. Э, ака, после пожар. Охи, баъзешон дашном дорад. Фирӯз рост мегӯяд, ака, хов надорӣ? Иншаалло, мерам, оли хов мерам. Салом алейкум, брат, прописка срокаш гузашт, куҷо бирем, чӣ хеле кинем, я маслиҳат медодӣ? Рости гап, намедонам ман, бародари, чиза. Камера надидӣ? Ака Исмоил, амира мара админи мети сайтида. Шаҳром мега после па. Беҳудаи баъд, ака, ҳар як касавай нака, удалить нака, киҷон. Як қасам теша тамом. Переживать накун, дар кадом вагон хона дар хобш да. Зинда ака, камера чӣ шуд? Камера ҳеч ҳеч, кадом камера, бародар? Ай, дар бизнесот баракат. Омин, ака Исмоил, лаббай, сумка дузда набровард. Не, не. Мара админ мети сайтида. Не, бахшиш, Ораш Шодиев. Админ бисёри баъд мумкин нест сайт додан. Се кас, ду кас бояд админ боша. Якум админум менеҷери ҳами канали худум май. Зарандика, биёр телефону, мурд. Та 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 та. Биёр, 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 мурд, мурд. Эфир мурд. Биёр иҷа, ки эфир мурд. Салом, ака, айноми бачаҳои Ховалинг Сити. О, бачаҳои Ховалинг Сити, зинда бошен, зинда бошен. Лимончои гизала, лимончои аҷоиб омада. Мана, мана лимончой, лимончой дидед? Чорта чой қоқ дохтай да лимончои. Эй, ба и чорта чой қоқ чор клиента ҷавоб медодӣ. Чой гизала, чой гизала. Ака, зиқ наша. Нависонда, ака, ҳамин рӯз будум, аз души сер кардум, як порс қати. Ина, бародарҷон, ина бародар муҳоҷир нависонда, як порс қати аз души сер кардум. Ҳай, намедонам, аку неки би дунё ҳамин хелай. Агар ки сад кунӣ, як кас не, як кас гап меёва, мега. Ҳама вақт, ҳама вақт идеал нишида наметонӣ. Зиндагӣ худаш ҳамин хелай, ҳама вақт яхе намера. Як рӯз кам меша, як рӯз паст меша, як рӯз боло меша, як рӯз зиёд меша, як рӯз чӣ меша. Дилмонда шудан дар кор нест. Главный мотивация надо поднять, мотивация всегда должна быть. Мотивация надо поднять. Подвал чанд квадратай? Подвал чанд квадратай, намедонам, ростига. Омин. Значит, мо гушна будем чи? Намедонам, браҷон, охи. И хеле айда, бародарҷон, нигоҳ ку, чакаи ман грамм қатияй. Фатири ман грамм қатиай. Гуфтию гапо, зелень ш грамм қатиай, бодрингш грамм, уҷа ҳама чи чен кардагӣ, тайёр чен кардагӣ, воиҷа ҳама тарозу мондагӣ, тарозу қати чен мекунем, ҳама чира ба тарозу ҳисоб. Уҷа ягон каса каму зиёду пасту баланд наметиҳанд. И хеле нестай, ки во, ту аку душмани мани, гуфта ман ту да кам тиюм, хеле нест охи. Ҳама чи баробар ай, бародар, баробар. Ина нигоҳ ки, чанд бародар мега, ки мо сер кардем, хӯрдем, сер кардем, худат мега, ки мо сер накардем. Ман намедонам охи, аку хитон ай, бародарҷон. Не, не, пагада дорум, ака, хела нон дорум. Оҷи, кулчарам дорум ба. Накладной моро наоварди, оҷи. Кулчарам хела дорум, нонам хела дорум, дар кор нестам. Фатирам дорум, фатир гирифтӣ бо? Фатирам дорум, я маҳшар фатир дорум. Фатира пакет накарди рӯз? Ба пагат саҳар хай то клиентҳо шудана фатира пакет кун. Братан, туй дорум, намеоӣ? Киҷо дай тую, любая мама, киҷо дай? Ака Исмоил намедонам, ман худам медонам кори ошхонада. Зинда ака Исмоил инону. Зиёратчо мегуфтӣ, ки ду порса қурутоба як табақи калони апорса карда меовардан, сер мекардӣ. Салому алейкум, ва алейкум ассалом. Ана ба ҳама одам як хел нестай ку, як хелаш кам мехӯра, як хелаш бисёр мехӯра. Айби Исмоил чи ба рост меган охи, ина рост мега. Екатеринбург, любимая мама, любимая мама, чӣ хеле туй дорӣ? Билет чанд сумай? Ай куҷо ба куҷо, Орзу? Лимончои гизала, биёй лимончой хӯрем. Қурутоб ба тоҷикӣ чӣ мешавад? Қурутоб ба тоҷикӣ чӣ мешавад? Ин номаш дига чи? Ба калимаи тоҷикӣ худмон дига чи? Ғундалагут мегӯянд, чӣ мегӯянд, хеле мегӯянд, ғундалагутай чиам, хеле ано мегирам. Қадами Қурбон мехона ку, ғундалагут мега чи? Зан мегирам, братан. О, як туя чанд пул мегузаронӣ, ака? Ҷои ман барои туй майда ай ку. Дилором, админ табуспор, ака Исмоил мада бита. Зиёратчо Раҷабов, ҷои ман барои туй камтар майда не, хай, биё, маслиҳат мекунем. Санкт Петербург. Исмоилҷон, ӯ одами ҷолиб ҷалиб дора, як ҳафта хӯрдагӣ набошад, ду порс хӯрохӣ мумкин. Екатеринбург туй акаи Насима мегӣ? Тоқита намефурӯшӣ, ака? Не, намефурӯшум, тоқима намефурӯшум. Дилором, оши туйта бихӯрам, админта буспо. Ҳадис сура чор нед мекунам. Тамом кардем, чита тамом кара боши, бачаҷон, мерем. Наклад ту пулота ҳисоб кардем, аша расход ам ҳисоб кун, накладной ит ҳамаша гир, ҳисоб кунӣ. Чанд порс қуртоб фурӯхти, қуртоб чатоқа ҳисоб кунӣ. Чумо нанависонди охи? Ман нависондум ку. Кане, оҷа шин, як бор ҳисоб кун хушрӯ. И телефона гир, калкулятора гир, ҳисоб кун. Кан чанд қуртоб, чанд порс рафтае, чӣ хеле рафтае, ҳама чиро ҳисоб кун. Раш раш кардем, мара бита, ака Исмоил. Екатеринбург ки ҷо шудӣ? Аввал салом, ака, мегуфтӣ, барои чӣ хари маҷбурӣ? Чӣ хеле хари маҷбуриш? Зато ака Исмоил ай чёрный мегирад дилоро. Не, акаи ман бояд мада бита админа не. Э, бача, ҷанҷоли админӣ рафтсай ку. Инстаграм надори, ака Исмоил? Дорум, инстаграми Исмоили Тоҷик 112 000 подписчик дора. Ана баъд бо ҳастай инстаграми авиакасса Исмоили Тоҷик. Бо я дута инстаграм дорум: авиакасса Исмоили Тоҷикаю Исмоили Тоҷик. Ман тиктокам дорум, инстаграмам 112 000 подписчик дора, тиктокум 60 000 подписчик дора, чандта дора, ҳамиқа дора. Фейсбукам дорум, Одноклассникам дорум. Бо чи ай? Бигалайф, Бигалайф надорум, Бигалайф хеле, Бигалайф хеле. Кия К5 автолюбитель будай. Дилором, бисёр админта. 269 нафар, хуш омадед. Хона дора ин бачаи шавишта, хона мереса, ҳар кор да дер мекунӣ охе. Ютубтон чанд подписчик дора? Ютубум 38-та, 39-та. Лабай. 51-та, сета боло будагем, 51, 54-та. Салом, айнам бачаҳои Волгоград шаҳри ту. Зинда боше, бачаҳои Волгоград шаҳри ту. Акам фрази зинда бош. Санкт Петербург, душанбе, 1-10 апрел. Эй, бародар, ман ози чиптара надидестам охи. Ман баъди кор биромадагим, дам гирифтесем. Ман ози роҳат дорум, ҳатти подписчико чақчақ дорум, роҳат кесем ози, лимончой зада. Кадометон да билет дар кор, ай бародаро, дар ватсапам нависонен, илтимос, дар ватсап нависонен. Мебина додаро, мебина, мега: «Хита як чи реклама кардӣ?» Воҳ, чӣ реклама кардам? Ором шав, э, шумо чӣ ҷанг дорӣ? Ҳоли мегирим, калитои ҳар дута мегирам. Бе, ман калитои ҳаминро гирам, калитои ҳар душа гирам, гирам калитотона. Ака Исмоил, як моҳа эфир да менависам. Э, шери нар, зинда боше, зинда боше. Шумо 38, 39 дона ё ҳазор подписчик, 38 000, 38 000 подписчик. Гив намегзаронӣ, мега. Не, гив намегзарон. Салом алейкум, сози меша, раҳмат, алҳамду, ака. Ассалому алейкум, ака, сози, хуби кор, раҳмат. Атоқи ҷону ме, саломат бошӣ, ҷон. Майл, Исмоил, биё, девят кине, иҷода чайкават кине. Э, не, мардак, бурам ҷои худи дигае бо хонаи ҳамин. Любой ҷо да чизе хӯри нахӯри, хонаи худат мебиёи, ӯ чизе ки дар хонаи худат мехӯри, вай дигае бо, мардак, борӣ маззаш дигае, лаззаш дигае, ҳузураш дигае, роҳаташ дигае. Допустим, ҳами ки ҷои меҳмонӣ рави нарави ку, бо ҳами биёи хона, қати гудакот нашини, як пиёла чой нахӯри, ҳисоби ҳичи нахӯрдаи да, мардак, борӣ. Касе нависондай, ту медонӣ, руд сиёҳай. Далер Мирзоев, чӣ ба рум сиёҳай? Ки ҷои рум сиёҳай? Ки ҷои рум сиёҳай? Рум куҷои сиёҳ шуда? Я здесь, братан. Тоқида ягон тоқии ваҳдатӣ намонди дар сарат, ака? Бародарҷон, биё, маҳалбозӣ накунем. Мо ҳамамон ай Тоҷикистонем, бародар. Маҳалбозӣ чӣ дар кор? Ҳами чакан рамзи тоҷикия охи, худаш тоқи тоҷикия. Ака Исмоил, агар мада админ натӣ, ҳами пагада савдои қуртоб ай 100-та боло шавад. Акам, лайка бигир, пиюл зур. Далер, 5 минута Дубай роӣ кунам. Не, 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 накунӣ ягон чи. Ҳадис сура медиҳай, хеле беҳуда вай накунӣ. Ака Исмоил, ягон бор мулод хондагай? Бале. Девяткина, биё чайковать кунем. Душманоро аҳамият натиҳ. Ака Исмоил, панҷ бор бизгарон соҳиби ҳамчи иқа хушрӯй бо ту ки ярчи безеб додаедин. Зинда бошӣ, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Э, ту кӣ? Нашинохтаистам. Номи ман Ҷунайдулло, фамилиям Исмоилов. Маро бо тахаллуси Исмоил Тоҷик дар шабакаҳои иҷтимоӣ мешиносанд. Мешава, алҳамдулилло, раҳмат. Ки ҷош сиёҳа, ҷоиш ки ай лангари бобоҷон сиёҳ буд. Далер Мирзоев, лангари бобоҷон язна таёхӣ. Хоҳарта додагишона, бо ягон хоҳари бешӯи дига дорӣ, ман дадоданӣ. Гум шав тез амиҷа пак. Ага дар пеши метро рейд будай. Бозӣ шакаров. Ба Ӯзбекистон шумо омадаед. Ӯзбекистон рафтагӣ маъзарат нест, ака Исмоил, имрӯз ҳеҷ нахӯрдаси. Хӯрдум ку, лагман, пагман хӯрдум, ҳама чиза хӯрдум. Зубочистка монда, ҳамина мехӯрем, тамом меша, мерем. Мегум як бор қурутобхона бирам, аҳ, вақт намеша. Барсаковай чие куда? Ва ина киҷо мекунӣ? Чӣ кораи ту дар иҷа, чӣ гум кардӣ? И канали хидмай, ту чӣ кораӣ? Ту чӣ гум кардаги, ти охренел? Чтение Коран, э ношигрӣ, ном худозадара би чӣ нависондагия дар номаш, и калимаи нависондагиша би чӣ нависонда. Ака Исмоил, шикам кардӣ. Э, ҳадис сура медия накун, мегум маҳкам накун, охир намефаҳмӣ? Накун, бародар, накун, ягон чӣ маҳкам накун, мо ман гап заестам охи. Накунен, бародаро, маҳкам накунен ягон каса. Накунен маҳкам. Ай ман худам бинам ҳамиҷа мегум маҳкам кунем, ҳамон вақт кунем охи. Ягон саволои провокационный боша, хеле чӣ боша, ба маҳкам кунем, майли. Суҳбати оддӣ да накунен маҳкам. Салом алейкум, бародар, ин тура ман ба постоянно рекомендация мекунад, ин чӣ гап худаш намедонам, рости гап. Бобо Исмоил, бахши зиёд, бозам бахши зиёд, ҳамо кори мо чӣ шуд, бобош? Бекор нашудам, бародарҷон, дидум ку, ҳамин рӯз гап задум қатид ку. Симиганҷӣ дарав, асабонӣ мешӣ. Охи, ҳа, девонаи чия, ҳамунҷа нависондак, мегум чӣ рум сиёҳ шуда, мега ки киҷои рӯи лангари ким ки сиёҳ шуда буд ҳамунҷа. Ин ягон хоҳари бешу дорад, албат бо дилаш мана кашидиса ки ман зангир нестам озӣ. Чо комиссия гирифта? Рав гирохи тамом. Ба налис шанса. Салом, ака Исмоил, мулло дар кора дар Питер ҳастай, дар Питер мулло ҳастай. Гир телефона, гир хатид бар ҳами телефона дар пеши ман намон, ҳами саҳриё дар пеши ман мемонӣ, мебиёй ман меб. Ман ҳеҷ, бародар. Ака Исмоил, ба терма гап назан, ман метарсам. Исмоил ака, мастовара реклама кун, ай Краснодар мерем Питер. Гап нест. Хай, Аллоҳ нигаҳбонтон, дӯстои азиз, панотон ба Худо, хуш омаден. Ман мехезам, мерам хона ку. Ман нав чорум карат ай хай гуфтесам. Уготи як хай гуфтум, қурутов оваран, аюдум биромад дига. То тамошоям қурутов гуфтум мехӯрам, бо гуфтум биё нахӯрам ки ҳозир ҳаминҷа эфирда механд, ҳар гап меган, меган бисёр мехӯрӣ, сусу ба нахӯрдум. Додарам хӯрдак шад. Агар не, ҳамунҷа гуфтум ки як минуту 26 секунд шуда буд, гуфтум эфира мекушам. Накуштем бо. Исмоил, дангича дорӣ? Не, дангича надорам. Официантот фиреб мекунанд. Официантум додармай, бародар, додармай, додари родной ум, қатимай. Официанти бегона нест, официант нест. Ҳавай соҳиби ҳам кассай, ҳам официантай, ҳама чи, соҳиби ҳами каферам ҳавая, ҳама чиз ҳавая. Ман ҳиҷома мекунам, ҳиҷома мегирам, фақат ай қафои кору бори ҳиҷома, билет мефурӯшум, дору мефурӯшум, ай қафои ҳаваям. И додарам ҳам билет мефурӯша, ҳам кафе дай. Вай дурӯғ намегӯяд. Чӣ дурӯғ мега? Вай уҷа ҳама чи грам, вай тайёр намекуна авқота, авқота ай дурун тайёр мекуна. Зиёрат Раҷабов, шумо худтон кори худо сер гушна биден, дар назартон кам тофта. Салом алейкум, акаҷон, иншаалло, рӯзои хуб дар пеш, иншаалло, омин. Бародар, кор ҳаст дар шаҳри Санкт Петербург, рӯзонаш 3700, 5000, 5500 ҳар рӯзаша баъди кор метиҳад. Агар бекор бошидам, бетон кор метиҳад, агар ёрӣ метиҳам, но документа ёрӣ дода наметавонам, только легально. Дар киҷо буда и кор? Хай, ака, админ надодӣ. Ҳм, ака, алони гап охир намешава админ дода. Кира ба админӣ мебурорум, туро админ мемонам. Дар кадом шаҳри? Ман дар Питер. Салом, ай бобои қанд. Салом алейкум, акаҷон, худованд нигаҳбонат боша, иншаалло, рӯзои хуб дар пеша, иншаалло. Исмоил, чо таълиш кун. Барои чӣ, Рустам вес? Барои чӣ ҷо маълиш кунам? Чашмота зад. Ака, никоҳ мекуна, мулло биёрум ша, бо барам ша. Муллои никоҳ кун, пури муллои никоҳ кун дар Питер, гап нест, ака. Ака Исмоил, душмано бекоран, ҳарчи ҳарчи меган, пеши худ меган. Дар тоқи дар паноҳи Аллоҳ, омин. Охи, ҳай, охи, гушна будем, рафтем, сер мебудем, намерафтем. Бародарҷон, боз заказ мекардӣ, охи? Ба ӯ қа сер накардӣ, боз заказ мекардӣ. Ту сер накунӣ, айби ман чӣ? Гуноҳи ман чист? Ту ки ба як пор сер накунӣ, гуноҳи ман чист, бародар? Бо мехоҳем як чиз дига гумтон. Ҳамин граме ки қурутҳои ман айку, равен, дар ягон кафеи Питер ҳамиқа қурутов наметиҳанд. Дар ягон ҷош иқа граме ки ман қурутҳои ман иқа бисёрай, дар ягон ҷои қурутҳои бисёр нест. Ман ихе ҷавоб метем тона, ихе гуфти ӯ гапо, гарантия метем, ки ҳамин граме ки қурутҳои ман ай, дар ягон ҷои иқа грам қурутов нест. Ҳамиқа фатирои ман, ҳамиқа ранги фатирои ман, ҳамихе фатирои хушрӯ хушрӯ, ҳамихе фатирои чӣ неста. Аллоҳумма лазиятамун برحمتك يا أرحم الراحمين. Алҳамдулиллоҳ, ҳазор бор шукри Аллоҳ. Ба ҳама неъматҳои Аллоҳ шукрона мекунем ва шукргузор аз онем, ки Аллоҳи нозанин боз шаба дидани шаба барои мо насиб гардон. Ва Аллоҳро шукронааш мекунем, ки ин рӯза соқ саломат паси сар кардем. Ҳазор бор шукр ба ҳама неъматҳои Аллоҳ додагӣ. Шукр гӯӣ, неъматат афзун шавад, вар нагӯӣ, аз кафат берун шавад. Барои ҳамин, бародаро, доим шукргузор бошем, шукр гӯен аз он чизе ки дорем, аз он чизе ки дорен шукргузор бошен. Бародари азиз, фаромӯш накунен, баъзе инсонҳое ҳастанд, ки он чизе ки шумо дорен, барои доштанаш орзу мекунанд. Барои мисол, ҳамин дасте ки мо дорем, ҳамин панҷ панҷа, панҷ чилик, баъзе инсонҳое ҳастанд, ки ҳамин даст надоранд, доштани ҳамин даста ва ё орзу мекунанд. Вале мо, алҳамдулиллоҳ, нигоҳ кунен, Аллоҳ чӣ қадар мода неъмате додае, ки ин неъмат беохирай, баҳо надорад. Тилло қатӣ, бриллиант қатӣ, тамоми моли дунё қатӣ алиш карда намешавад ин неъматҳои Аллоҳ додагиранд. Ҳаст инсонҳое, ки анами ҳозир ман чӣ хеле гап мезанам, нутқ дорам, инсонҳое ҳастанд, ки забони гӯё надоранд. Ва гуфти ҳамн гапҳо. Дар орзуи доштани забони гӯёанд. Вале нигоҳ кунед, ки баъзе бародарои мо забони гӯё доранд, Аллоҳи нозанин забони гӯёшон додай, вале дашномҳои безеб мекунанд, ҳақоратҳои безеб мекунанд, суханҳои безеб мезананд. Баъзе инсонҳое ҳастанд, ки чашми зебо додаашон, чашми бино додаашон Аллоҳи нозанин, вале ӯ чашма дар роҳи бад истифода мебаранд. Барои ҳамин доим шукргузор будан дар курай ва ҳазор бор шукр мекунам ай ҳама неъматҳои Аллоҳ додагӣ, ба ҳама шукронаи Аллоҳ. Бале, бале, аксияи Қуртоб сар шудагай, бародаро, биёен, марҳамат кунем, биёен. Салому алайкум, сози, ака? Алҳамдулиллоҳ, ака. Худо дар ҷои ман аз шаҳри Ваҳдат, аз деҳаи Симиган. Э, бародар, адресота гу. Ман дар Санкт Петербург зиндагӣ мекунам, як рафта аз астони ту мехӯрем қуртобу. Саломат бош. Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводская, 67, 68. Ака, дар паноҳи Аллоҳ. Омин, омин. Меброем, о, меброем. Боши, брашка, зинда. Ака Исмоил, Худо нигаҳбонад. Ака, идоф эфир кун, админ метима. Омин. Салом алейкум, бародар. Сози, бародар? Алҳамдулилло. Рост меги, ака Исмоил. Омин. Суроб Мухторов, вакансия эрон шуд. Саломат бошед. Салом алейкум, бародар. Уҷода нон набуда? Чандта, ака? Дута. Ин не, не, бода султан нест, бода чӣ? Ҳо. Дарда парту, биё, нишон тимар. Чекша. Овезани ман номро танҷа. Ман унҷа истам. 981. Wi-Fi надори? Wi-Fi дорам. 981. Wi-Fi кор накунед? О. Ҳалал нависондага. 8 7 6 5 4 3 2 1 кодаш. Ту ба фикрам оратори навистай касе. Хазарша дар Дубай фаро. Шукргӯи неъмат зиёда ношукр одам ахат пиёда гард. Бале. Ака Исмоил 24 соат мехӯрд, дар як рӯз чанд? Астағфируллоҳ. Дилшод девона шуда. Инам чолов мефурӯшем? Не, намефурӯшам, ин чолов барои хӯрдани худам буд. Чанд шид, ака? Чӣ чанд шид? Рост гуфтӣ, Исмоилҷон акам, рост. Гӯшт чанд шид нависонда? Гӯшт чанд намудай, бародар, нархош ҳамунҷа номри гӯштфурӯш аст. Гӯшт ҳамшаҳрӣ ба пеш. Ака, чолов мефурӯшен? Ин дилоромо кулиш додаем ку. Бале, эълон кун, родной. Чиро эълон кунем, Исмоилҷон? Мебароем эфир. Иншаалло, мебароем ози. Дилором, салом алейкум. Чанд? Додарут гуфт, ки 130 грамм ай қурутоб, ки қада сер мекунад. Вай, қурутоб 130 грамм нестай. Ака, чолов мефурӯшен? Фатир 130 грамм ай, бо дар уҷа 150 грамми дига сузма дохил мешавад, сузма, чака. Бо дар уҷада зелень ай, дар уҷада огурцы ай. Зинда бошӣ. 100 грамм помидор ай, 100 грамм бодринг ай. Худут ҳами ҳамина ҳисоб ки, 1 кило меша қариб худаш. Бобои Исмоил, қурутовхона дар Москва нест, агар намеёфтум. Не, қурутовхона дар шаҳри Санкт Петербург. Гирифтӣ? Гӯшт чанд шид, ака? Хуш омадӣ. Хоб, гӯшт кадом намуди, акаи Рустам? Колбасаи дагестанский дора? Ҳамин ҷаво дора. Чанд намуд, чанд шид қурутов? Нашоти гӯшт, бародар, ҳамунҷа номрои акаи Рустам аст, айку аввае занг занем, пурсе нашоти гӯшт. Гӯшти лаҳм дора, гӯшти вырезка, чанд намуд гӯшт дора. Ака Исмоил, ҳозирам набуромадӣ? Не, набуромаде, мегум буром, мегум буром, набуром. Ака, чака мефурӯше? Ман да чолов роӣ куне Краснодар. Да ҳамун Краснодар пури чолова, номрои лангари дар кора. Номрои лангарира дро ай худаш гир, Питер да куҷо шуда, пеши метро Приморский да. Хоб, и дафъа мехезем, ҷура, мехезем. Спартикау саат паат ман дар куҷо шуд? Ҳозир бе ман чизо ёбшум ки. Чой мана хӯрдӣ? Не, она чой, лимончой. Ам лимончой ба ман авард. Не. Не, пушум, бро, майда. Брами хошами. Чикор мекунем? А? Хоб, ҳага, чикор мекунем? Бира хоб. Чой бихарам, бирам, рам дури бадай. А? Соати чӣ хеле? Ҳамун чӣ рафт ку? Ҷои ҳиҷомата. Охир соат 500 сома ба кира дар кора ки гирам? Мегум 500 сома ба кира дар кора? Аки падарка аст. Бародар буд. Прямой эфири рафтест аст. Баъд намегӯй ки рафтест аст, ки наи ҷанда. Шери егар сӯхта сайташта гира. Баъзешон хеле гапҳо мезананд, ки мисол ғаминӣ, бефарҳагӣ, зиқид мебироянд. О, ана ҷура, ман ин ино қадигам мезанам ку, бефарагӣ мебурам, бовар ки. Саати мана надидӣ? Саат ма дар куҷое монда? Не. Ҳа? Дар хона мондагӣ? Имрӯз дар дастам набуд. Ҳозир хоб буда. Гир бояд. Ҳамин рӯза? Чӣ гирифтаи рӯз? Чӣ гирифтаи қачда? Миллион чиз. Кани накладной? Агар намебинишам онҷа. Пага ҳисоб мекунем. Гӯшт, колбасаи чӣ хеле гуфте? Колбасаи доғистония чӣ хеле мега дорад? Кумик дорем, дорем. Кумик, Доғистон, Чечена, кумик. Названи кумик. Инемина, а? Наму кумик. И сафари бачаҳои Хуҷандан, пули бачай. Ҳамоне ки роҳбалади чиё ҳаҷ ин Наврӯз бачаҳои худмонам, бачаҳои тоҷик, ҳамиаи тоҷик, ино бачаҳои тоҷики Хуҷанда, инош тоҷикои ҳамин байназарам Душанбе, ай колхози Россия. Ина чакау ҷурғоту дуғ пуғ ҳама чи дар инҷа, айран, чака, ҷурғот, сливка, творог, ина иҷа творог ам ҳастай. Ҷурғотҳои хонагӣ. Ина иҷа мондагӣ Муртазо дар ҳамҷа ки. Хоб, мана ҷура, ҷои мо, алҳамдулиллоҳ, бо ирӯзам. Паси сар шуд. Уна метрои Приморский. Ина Бургер Кинг. Ҳа? Муртазоро мегӯм, паҳат мошин шавам, қа безе бемонда ҳамҷода ки рӯи рара. Ассалому алайкум, сози бародарҷон. Хубӣ? Ҳа. Чира? Гӯшта? Ту ба ҳамин мошина дастсафка мекунӣ? Аниқ? Ина. Ин мардак дар ин мошинаш дар ин мошинаш ягон чи бор намекунад, бо дастсафка мекунад. Ту моро ба 1000 мошини сувор мекунӣ, дастсафка мекунӣ мо. Ба эда кадоме ай чанд кило гуфтӣ? Кадоме ай 15 кило боло гира, ба ин мошин дастсафка мекунад. Ин мошина ҳеч ка намебина охи. Эфир торика. Уна метрои Приморский. Рафте Муртазо вай гирем охи. Ай карти ман. Ай карти ман охи. Вай комиссия мегирай ман. На подружкаро дидем, подружка. Инҷа подружка. Инҷа чи Бургер Кинг. Инҷа Бургер Кинг, де Бургер Кинг. Салом алейкум. Овоз надорам. Овоз нест ака. Ина метро Приморский, дидӣ? О, чи ай бародар? Дар нишон тиша? Я ҳама чиро маҳкам кардаем. Кат меги соз кунам? Тахта бишна. Ҳозир мери нишон мешна? Ҳа бе ман пул магирам биём. Мо ҳама чиро киштем не ки биромадем. Дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекунӣ? Электриситет ба чӯй шав омадӣ? Вай ин катои мо тахта қад сохта ки? Тахти обычный, унум тахти обычный ай сӯзондагиам шаба чи паяни. Антон, давай. Мо аки эфира мекишем. Нагир охи.